Хуб ки боша. Ассалому алайкум, бародаро ва ҳамватанҳои бениҳоят гиромии олиқадр. Умедворам, ки ҳама каса хубу сиҳата, саломат ҳам бошем. Дӯстои азизам, ҳар як инсоне, ки барои ояндаи фарзанди худ ва барои ояндаи ватани худ, бигем, як хизмате карданӣ боша, хизмати шумо агар 1000 хизмат карданӣ боша, аз ҳамон 1000таш якташ ҳамее аст, ки, бигем, ки поделить кардан ва дӯстон ё муборизон ё ин ки озодихоҳон ё инсонҳое, ки сухан дар рӯи диктатор, гӯем, сухан аз пушти шумо мезанад, ӯро дастгирӣ кардан аст. Имрӯза, бигем, ки умуман суҳбати мо дар бораи, гӯем, хурӯзкушӣ ва мирғпарварӣ. Камтар дар олами ҳайвонот мегзарем. Ҳозир хурӯзо кушта шида истоданд ва ба мирғҳо дон дода истоданд, яъне мирғпарварӣ доранд. Айнан Тоҷикистони мо ҳамин хеле як фермаи калон, фермаи, гӯем, ки ба птичный фабрика мегӯянд ба тоҷикиш, ба русиш. Айнан Тоҷикистони мо айни ҳол ба ҳамун як птичный фабрика табдил ёфтагӣ аст. Хурӯзо дар окорочка рафта истоданд ва мирғҳоро, бигӯем, ки алоҳида карда истоданд, ки то ки хай мирғ ҳама вақт даромад дорад, яъне ки, маъзарат, мирғ, гӯем, ки тухм меёрад, тухм мекунад ҳама вақт. Айнан мо мардумам ҳаму ба халқи Тоҷикистон ба ду қисм ҷидо шидем, яъне гапзан роли хурӯз рафта истодааст ва хомӯш, сара хам карда, бигӯем, даромад меовардагӣ дар роли мирғ бозӣ карда истодааст. Яъне ки ӯ хомӯш аст, хап аст, кор мекунад, пул перевод мекунад, ба дуздиҳои Эмомалӣ Раҳмон кор надорад, хап аст. Ин ҳамун стили мирғ аст, бигӯем, ки ҳамун роли мирғ, нақши мирғ аст, даромад меорад. Ва кадоме ки гап мезана, и нақши, бигӯем, ки уже хурӯз аст, яъне кукарекут мекунад. Ира мегиранд, окорочка дароӣ мекунанд, мегӯянд, даромад надорад, овозаш баланд аст. Барое ки мо дар ӯ оила даромад намеорем, садомон баланд аст ва дар оилаи Раҳмонов мо даромад намеорем ва баръакс бо пешгирӣ аз ӯ дуздиҳои Раҳмонов мекунем. Инан имрӯз дар ҳамин масъалаҳо, гӯем, ки мо шумо чӣ кор мекунем, суҳбат мекунем. Саволи ма ба кулли мардуме аст, ки Эмомалӣ Раҳмон ҳар коре карда истодааст, хос барои ояндаи фарзандош карда истодааст, яъне ки Рустама президент кардан, Озодара, набероша, дигароша дар мансабҳои баланд болои шумо да мондан. Эмомалӣ Раҳмон аз буҷаи давлат миллионҳо сарф карда истодааст. Миллион хеле простой не, ки дар ҳолат ки ӯ миллионҳо да мешавад, ки як заводсозӣ, як мутахассис да, бигем, кредит битӣ, як метонистаги инсонда, ки ӯ ҳам даромад бигира ба худча, ҳам боз чанд кор, ҷои кор ташкил кунад, ки то ки дигар инсонҳо дар оҷа кор кунанд. Не ки Эмомалӣ Раҳмон барои фарзандаш ҳамин корро тайёр аст, ҳамин корда тайёр аст. Дар кор шава, Хитойда замина мета, кони тиллора мета, ба ивазе ки оилаи ира ҳимоя кунанд ва гапзадагии тоҷика бикшанд, то оне ки Рустам дар оҷа президент бошад. Яъне бибинед, то кадом ҷо Эмомалӣ Раҳмон, то кадом андоза барои фарзандаш тайёр аст, ки тира бикша, мара бикша, дигарора бикша. Любой каса барои киштан барои фарзандаш Эмомалӣ Раҳмон тайёр аст. Бин, савол ҳамаи мо шумода: ту барои фарзандат, барои хотири фарзандат чида тайёр ҳастӣ? Ту чӣ кор карданӣ барои фарзандат? Чӣ бояд кунӣ барои фарзандат? Саволай ҳамин ибора аст. Ман умедворам, дӯстои азизам, дар ин савол худтон фикр назари худтона доред. Ва манам тасмим гирифтагӣ ҳастам, яъне ки дар як моҳ як бор суҳбат мекунем, аз ин ба баъд кӯшиш мекунем ва дигар ситуатсияҳое ки дигар ҳодисаҳо мешавад, ана мо, ман шахсан, бигем, тасмим гирифтагӣ ҳастам, ку то 20 минут, 30 минут, 35 минут фикр назари хидма мегум ва шумо фикр назартона метавонед дар зери комментш бинависед. Аз ин ба баъд, гӯем ки дар як моҳ як бор ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам ва суҳбат ҳамта мегузорам, гӯем ки барои мардум шуморо, ва шумо савол метиҳед дар ман ва ман дар шумо савол метиҳам, шумо дар ман савол метиҳед, яъне саволу ҷавоб мекунем. Дигар барномаҳои ман, гӯем ки бидуни парда, фикр кунам, ба анҷом мерасад. 68-ум аст, то 70-а, яъне дутай дига кӯшиш мекунам. Баъд аз ин бидуни пардаро анҷом метиҳем. Танҳо барномаи ман, сухани ман «Салом, Тоҷикистон» аст, яъне салом ба Тоҷикистон, яъне ба мардуми Тоҷикистон, яъне он касоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, он фарзандҳои Тоҷикистон ҳастанд. Танҳо ба ҳамин ном аст. Ин салом барои ҳама аст, яъне як номи Тоҷикистон ки гирифта шид, яъне ба ҳар як тоҷикистонӣ аст. Дигар ҳамаро ном фамилияша дар уҷа наменависем. Ба ҳамин гӯем ки барномаи «Салом, Тоҷикистон», ман танҳо фикр назарма мегӯм. Ҳар камбудӣ ки мешавад дар ҷомеа, ман кӯшиш мекунам ура, мисли ки дар бораи Қазоқистон ки мисол фикру назар ки суҳбат кардам, ҳамин хел гӯем, як кӯтоҳ кӯтоҳ, 20 минута, 25 минута, шояд ки ҳар рӯз шава и чиз, шояд ки як ҳафтада як бор шава. Ҳар ҳодисае мешава, ман назари худма мегӯм, халос. Дар як моҳ як бор мову шумо метавонем ки суҳбат кунем. Агар ки желаниетон боша, ира дилтон бикаша суҳбат кардан, суҳбат мекунем. Барои чӣ тасмима гирифтагӣ ҳастам? Ман ростша мегӯм, ман хеле последнее время «Қадами Қурбона» тамошо кардан приятныйтар шида истодааст, яъне ки ҳамин датаво шид рафт. Ман намехоҳам ки шумо дам хеле дилбазанак шам, бирам, ки ҳамон дар дили шумо бизанам. Ман кӯшиш карда истодам ки яъне ҳамон як меҳре дар байни мову шумо бошад. Барои ҳама ҳамватанҳои азизам, аз ин ба баъд кӯшиш мекунем, баъди дута барнома, гӯем ки бидуни парда маҳкам мешавад ин барнома. Дигар ба ин ном барнома намебирояд. Фақат барнома, гӯем ки «Салом, Тоҷикистон» мебирояд ай ба баъд, яъне салом, Тоҷикистон, ба кулли тоҷикистониҳо. Одам қабул намекунам, дар як моҳ як бор қабул мекунам ва кадоме ки, гӯем, суҳбат карданӣ ҳаст, шояд ки дар як моҳ як бор, яъне ки як 2-3 соат аст, 4 соат аст, ҳам хел, бигем ки қабул кунам, аммо 5 соат аст, 6 соат аст, қабул мекунам. Ҳамн полный рӯз ҳамн дилтона ҳамҷо гап мезанем, мегирем. То ҳамон вақта, бигем ки то як моҳа, ман одам қабул намекунам дигар. Дигар нахе суҳбатҳо намекунем, яъне ду суҳбати дигар ҳамитари мо дорем. Агар ки кадоме ки бо желание суҳбат кардан дора, метавонад дар ду суҳбат то бидуни парда 70. Баъд аз ин, бигӯем ки анҷом мебахшем. Саволе аз ҳамватанои азиз: вақте ки дар ҳолате ки Эмомалӣ Раҳмон барои озода Тахмина Рустам сомон тайёр аст, ба ҳамаи кор тайёр аст, ҳамаи корда тайёр аст, тайёр аст рава дар хонаи шумо отаи шуморо зулм кунад, тайёр аст шуморо марди кор кунад, шуморо гапзанӣ намона. Имрӯз якчанд ҷавоное ки дар берун аз кишвар, яъне берун аз Тоҷикистон, дар Россия кор мекарданд, як каме, бигем ки еқара кам боша, ҳамун ғурури тоҷикӣ ва обрӯи тоҷикира. Меқапиданда. Баъзан компаниё аст, намедонам, шумо хел мешинед дар хел ҷо ё ки ягон вақту, манам хел ҷо дар редко редко мешинам. Баъзан ҷо аст, ки мисол мешинанд, дар бораи ғурурият гап мезананда. Мисол, бибинед мардуми Доғистон, Чечен, дигар ҷоро бибинед. Мисол, любой иша қати салом кунӣ, мега фалони аюҷ аст, фалони аиҷ аст. Барои чӣ? Барои ки ӯ авторитет аст, зур аст, гапзан аст, обрӯ, миллат, маданият, фарҳанги миллати худша, бигем, дар любой ҷо защита мекунад. Ҳамин защита дар Россия мо ҳам доштем, якчандта ҷавонҳо, ангуштшумор буд. Азбаски ӯо ба тутуки Эмомалӣ Раҳмон ки бозӣ накардан, яъне хостан ӯро биёран, заиф кунан, ӯро биёран, бибироян, пешвои ман биган, дар кӯчаҳо бирақсан, дар гапзаниҳошон футболкаи Эмомалӣ боша, хулас мирх кунан ӯрам, ки то ки ӯам доход биёра ба Эмомалӣ Раҳмона. Ва ӯ кӯшиш кардан, ки то ҳамин вақта хичона биқапанд. Аммо имрӯз ҳамунора аз Россия бо тариқи, намедонам, иғвоангезӣ ва ғайраангезӣ тӯҳмат карда бурда дар Тоҷикистон зиндон карда истода. Хуб, аввалин иғвоангез ки аст? Аввалин иғвоангез худи ҳукумат аст, худи Эмомалӣ Раҳмон аст. Барои чӣ? Барое ки дар Тоҷикистон зиёд қавму қабилаҳо зиндагӣ мекунанд ва ҳар як қавм, қабила ҳаққи худша дорад ва фахр кардан аз миллати худаш, гуфтан, ки ман фалонӣ ҳастам, фалонӣ аст миллати ман, и ватанфурӯшӣ нест, и ватанфурӯшӣ нест. Дар ҳамаи ҷо тоҷик мегӯяд, ки ман тоҷикам, яъне фахр мекунад, ҳамин хел аст, гап мезанам, мега ман тоҷикам. Пас дигариёш ки ҳастанд? Одам нест? Пас чӣ ба дигари инсон ҳақ надорад, ки бигӯяд, ки ман бадахшонӣ ҳастам, ё ман померӣ ҳастам, ё ман қалиқ ҳастам, ё ки ман лақай ҳастам, ё ман қатаған ҳастам? Чӣ ба ӯ ҳақ надоранд и гапа гуфтанда? И чиз иғвоангезӣ мешавад. 33 бор кадралишкини Эмомалӣ Раҳмонова дар ҳамин 30 сол дидем. Дар 333 бор бигем, ошибка намекунем. Тамоми наворшон ҳама шумо да меёрам, мемонам. Ивази кадрора миллаташ тоҷик буда, чишмош тангам боша, Ятимов миллаташ тоҷик будро. Рамазон Раҳимзодаро Википедияда бихонен, ки аст, ана кира бихонен. Бигем, аҷибиши буд Қатағанзода, Қатаған, Қатағанзода миллаташ тоҷик буда. Генерал Қатаған, Қатағанзода миллаташ тоҷик буда. Яъне ки то ин ки ту хита тоҷик накунӣ дар паспортат, ту ҳақ кор кардан надорӣ дар ҷомеа, общество раҳбар будан барои ту ман аст. Пас и иғвоангезӣ нест, Эмомалӣ Раҳмон? Дар ҳолате ки худи ту иғвора меандозӣ, чӣ ба худи ту суд намешавӣ, худи ту ҷазо намегирӣ, худи ту, худи ҳукуматат? Ва як ҷавон бихеза ё як инсон бихеза, бигӯяд, ки ман ҳамин хел ҳастам, ва ӯ кушта шава ё ки ӯ рабуда шава, зиндон шава ба тариқи иғво андохтан ё ки, намедонам, миллатгароӣ кардан. Агар миллатгароӣ намешӣ, чаро дар ҳукумати ту гуфта намешавад, ки вазири фалон ҷо қалиқ аст, вазири фалон ҷо лақай аст, вазири наиҷа, намедонам, миллаташ лӯлитабор аст? То имрӯза мо лӯлитаборро дар Тоҷикистон ба ҳайси як инсон қабул надорем. Кадоми дар маъракат я лӯлира хабар кардагӣ, бинависен дар комментария. Кадомит аз он, аз худам сар карда агар бигирам, кадомит шумо маърака карден, як лӯлира дар маъракатон хабар кардем, ки биё, ҳамчун инсон дар сари дастархон биши, там авқот бихӯр? Кира кард? Ягон тамом кардагӣ нестем. Мо маҳаллаҳои лӯлигӣ дорем, мо қишлоқҳо дорем, ки лӯлитаборҳо зиндагӣ мекунанд. Ӯ ҳам як узви ҷомеаи мо ҳастанд. Чаро ӯ ҳаққи дар ягон ҷо кор кардан надорад? Иғвоандозӣ нест, Эмомалӣ Раҳмон? Фақат дар вақти овоз доданат, яъне интихобот, ҳамун рӯз барои качество и Коғазҳо ҳамун зиёд шиданат лули таборо барои тура даркор мешавад, ки то ки тура биян овоз биданд. Чӣ ба маҷбур мекунӣ, ки одамо дар паспортошон худошона тоҷик бигзаронанд? И иғвоандозӣ нест дар иҷа. И чиза дида наметонем, Эмомалӣ Раҳмон худат. Пас мехезӣ як ҷавон бига, ки ман бадахшонӣ ҳастам, ман помирӣ ҳастам, ӯ и ҳақам дора гуфтанда. Ӯ и ҳақа дора гуфтанда. Намешава як каса маҷбур аз миллаташ отказ кунонӣ. Намешава як каса маҷбур тай ному насабаш отказ кунонӣ. Мисли ки араб омад, зад гирифт, фамилия номо ҳама ибни бинти бигем ки чӣ карда, ном фамилиямона иваз кардан ба ибн, ба бинт, ба бинти пахта, намедонам, филтр алиш кардем. Урус омад, овичи, вивичи, вичвичи, овичи итари кардем. Ту биё инсонора хача аз бадахшонӣ гуфтан отказ кунонӣ. Аслан чӣ гап ҳасти худаш? Чӣ ҳастӣ? Чӣ гап аст? Чӣ ба мо ҳақ надорем миллати худмон қатӣ бинозем? Охи миллат қатӣ нозидан и маънои ӯро надорад душман будан аст. Мо ҳам миллат ва ҳамватанмон қатӣ менозем. Ман 1 миллион бор мегӯм, ман дар тамоми дунё шояд биёбам туркзабон. Пур аст. Ман туркзабон ҳастам, пур аст туркзабон. Лекин ҳамаи ҳамиҳо ҳамватани ман нестанд. Ва ҳамватани ман унаму Тоҷикистон ки ҳаст, унаму дохили Тоҷикистон. Унаму 10 миллион аст ҳамватани ман. Ва ман дар дунё агар пидарасшам, доғаш дар турко омада туркзабонода намезана, узбекзабонода намезана. Ки бигӯянд ки унаму Астанаев узбекзабон най, ҳамун пидарас шиду узбек, узбекҳо даравар аст. Ман пидарасшам, баъдиш мега тоҷикистонӣ аст, нам я тоҷик буд, я тоҷикистонӣ аст. Агар ман миллиардерам шам, ки беҳтарин инсони рӯи дунё шам, беҳтарин дар ин ё он соҳа агар ки пешрафттарин кунам, намегӯянд ки Узбекистон аст, узбек аст. Мегӯянд ки тоҷик аст, ай Тоҷикистон аст, тоҷикистонӣ аст. Ва ҳамун бадахшониям, ҳамун зарафшониям, ҳамун суғдиям, ҳамун хатлониям дар ҳамаи ҷо ҳамун як байрақа мебардоранд. Ва як паспорт доранд, дар болош Ҷумҳурии Тоҷикистон навиштагӣ аст. Конечно, ту одама давление меёрӣ, давление меёрӣ, маҷбур мешава одам бибирояд ин кора карданда. Чо кардааст? Ҳозир ман қалғода раҳбар шам ва ҷамъ кунам як кас, чанд каса бугум, ки ман қалғора мисол управлять мекунам. Ин ҷиноят аст? Ё ки бояд ман аввал барои қалғора управлять кардан бояд аруси ҳукумат бояд бошам, келини ҳукумат бошам, ҳар чизе ки ӯ метавад ма. Ин чиза аз куҷо гирифтем шумо? Аз куҷо ин чиза гирифтем? Ман дар ҳолате ки қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистони худ ман вайрон накунам ва дар дохили ӯ ман ҳақ дорам, ки қавми худ ман управлять кунам барои нобуд нашиданаш, барои гум нашида рафтанаш, барои гум нашава нараванд. Ман ҳақ дорам иёра сарҷамъ кунам, управлять кунам. И чӣ бадӣ дорад? Ту бахилӣ мекунӣ, ки мара қавмам бигем ки боқӣ бимонад, ту нобуд карданӣ ҳастӣ. Пас ту инсоне ки цели ту нобуд кардани қавмҳои гуногун аз дохили Тоҷикистон боша, иғвогар ман ҳастам ё ту ҳастӣ? Ки аст аслан иғвогар? Тара ки мега ки ма қавми хидма управлять карданда ай ту бар ин ҳукумат барам иҷозат бигирам ки о ма чӣ кор кунам ин қавм қатӣ. Ман худам управлять мекунам. Шумо ҳамин сиёсата гирифтен қатъи СССР ки ҳамаи миллатҳо қавморо гапзаноша киштен партофтен, медонистагӣ мефаҳмидагӣ олиму доноша киштен, чумо карден, марх карден, партофтен. Имрӯз бояд фақат ӯ ба шуморо тухм кунад, даход биёрад. Ва ман шахсан иҷозат наметум ин чиза. Ман ин чиза иҷозат наметум. Дар қавми худам иҷозат наметум ира. Проблема аст. Наметум иҷозат ки чумо бошанд. Ба ҳамтари статья суд мекунӣ. Ба статьяи қавмгароӣ мебарӣ суд мекунӣ. Пас ай тоҷик буданат отказ кар, ту ҳам қавмгароӣ кардестӣ. Назар ба ма ту ҳам қавмгароӣ кардестӣ. Ман ташкил мекунам. Дар болои қавмом ма ташкил мекунам. Ҳамаша ма управлять мекунам. Ку мебинем ба кадом статья ту маро муттаҳам мекунӣ? Ба қавмгароӣ? Марҳамат кар. Ту ҳам қавмгароита бас кар, пас ман бас мекунам. Агар ки чоршанбе гарчанд агар ҷавонӣ карда бошад, хато карда бошад, иштибоҳ карда бошад, ҳаминам буд ки давление ҳукумат буд ки ӯ то ҳамин ҷара бирава бирасад. Аддилият кардани шумо буд ҳукумат ки ӯ инсон бирава ҳамин ҷа бирасад, яъне инами раҳа пеш бигирад. Дар дохили Россия ва худи бигем ки шаҳрванди Россия аст, паспорти русӣ дорад, мардуми чечен ҳаяти Россия ҳаст, я чеченец мега, қавмгароӣ ҳастӣ? Бояд ҳамаша бигиранд суд кунанд ки ай чечен будани худшон отказ кунанд. Дар ҳаяти якҷо будан, дар дохили якҷо будан ин маънои арӯси уҷа будана надорад. Дар ҷомеа ҳар як инсона эътироф эҳтиромаш ба ту эътирофи эҳтиром мегира меёрад. Агар ки ту димта бигардонӣ, сила мекунанд ба тай димта. Баъд ӯ вақт баъд мефаҳмӣ. И дигар фоида намекунад биромада Бадахшон ё I love you, силую, мо шуморо. И чиз нест. Дарди шумо дарди мо. Ман хафа нашед, ман оппозитсияро открыто мегӯм. Ҳамун коре ки мардуми Бадахшон биромадан кардан, ҳамун тазаҳуроте ки яъне шиштан общий заявление хондан, ҳамун бас буд, кифоя буд. Барое ки ӯ ҷомеа буд ва халқ буд ин кора кард. Ва ӯ коре ки оппозитсия кард, ман дидам ку, бовар кунед дӯстои азизам, унамо инсонҳоро ҳамун вазъи таъсири барномаи ҳамо ҷазир шид рафт. Вазъ дошт барномаи ҳамо, як вазми хича дошта ки халқ ҷомеа даромадан дар дохили як зал иборат аз 300 нафар, 400 нафар шиштан баёния хонда. Баёнияхон як гудак шиштаги дар уҷа, на танаи девор, як таш телефон дар дасташ. Мегӯй нав телефона дидааст. Баёнияхонӣ омадагӣ аст. Ман дар комментш навиштам. Гуфтам ҳам танзими ҳамун шиштана риоя мекардем хубтар мешид. Камтаракат. Як баёния хондаиста хафода та телефон боз дура. Чӣ кор кардистед? Шумо вазъи ҳамун баёнияи ҳамора ку гум карден, ай байн рафт, як оддӣ шид монд, да, як ҳай кардан мегирам. Дальше бикуниш бира. Намекарден зур мешид. Ин нигоҳи ма аст. Бо худтон медонен, давом бутен агар маъқултон бошад. Мемондем ҳамун ҷомеа. Ин чизе аст ки баёнияе ки аз номи ҷомеа меравад, ин дигар чиз аст. Ва баёнияе ки аз номи оппозитсия, оппозитсия беӯ ҳам ҳар рӯз баёния дорад дар интернетҳо. Мо аз номи фалонӣ аз номи нотуғрӣ буд. Аки камера қарш мекунад, кадам мегирад. Не ки меган дӯст бояд барои ислоҳот гап занад. Ман инро барои ислоҳ мегӯм. Ин чиз кори оппозитсия нест. Яъне ки кори ҳаракат, ҳизб, ин чиз нест. Баёнияра халқ мета. Нам хел медроя, нам лидерш хати меброя мета. Беҳтарин кор буд мекардаги корошон. Не ки вазъ гум шид. Ба ҳар ҳол дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, мо коре накунем ҳам қадар давление биёрем ки ҷудоиҳо аз байн ҷудоиҳо шавад. Барои чи ман лули табор ва ғайраҳоро гуфта истодам? Дар ҷомеа як будан, як дил будан ва як ватан доштан бояд як ҳуқуқ ҳам бояд дошта бошем. Ҳамун лули таборам мехоҳад дар ҷомеа як фоидааш бирасад. Не ки аз бас ки мо ва шумо ҳам бечораро ба ҳайси як инсон ҳисоб намекунем, дар васфи ӯ гапҳои дурӯғ мезанем, мебурорем, мурдошона мехӯранд, ана намедонам чӣ корҳо мекунанд, дуздӣ мекунанд. Охай ҳама одам ки ризқша наёфт, ҷомеа дар ҷо наёфт, маҷбурай дуздӣ кунад. Чӣ кор кунад баъд ӯ дуздӣ накарда? Барои ҳамо кӯшиш кунем ки аз лули табор, аз дигар қавму қабилаҳо худошон ҳам чи барои як ватандор эҳсос кардан, бадтар аст Эмомалӣ Раҳмони сухани ман, бояд бигем ки ин ё он ҷода на ин ки бояд ӯ инсон бояд аввал пеш аз вазифа гирифтан бояд арӯси ҳукумати ту боша. Не, мо 30 сол шид мебинем ҳамун як гурӯҳ, намедонам якдигаритон қатъи зани шавҳарен чи хеле ҳастен, дар байни шумо ин қадар оилаҳо ҷидо шида рафтестанд, шумо не ки ҷидо намешед на якдигари. Айҷа мегирӣ, иҷа вазифа мемонӣ, айҷа мегирӣ, иҷа мемонӣ, айҷа мегирӣ, иҷа мемонӣ. Тасаввур кунем вазири маориф раиси телевизион мешавад, яъне ки ҳамун кумитаи телевизион чида раҳбар мешавад. Медонем ки ин дута сфера умуман дигар чиз аст, умуман дигар чиз аст. Дунёшам дигар аст, тасаввуротшам дигар аст, фаъолиятшам дигар чиз аст. Тамоман дута дигар чиз аст, яъне дута дигар забон аст бигем да. Яъне забони фарҳанг ва телевизион ин чиз вообще дигар аст ва маориф дигар чиз аст. Вазири маориф оварда дар телевизион мемонад, ай телевизион гирифта вазири маориф мемонад. Дигар одам нест дар Тоҷикистон. Раиси я шаҳра меёра, раиси намедонам банки миллӣ таъиниш мекунад. Я охир ту чӣ кор кардисти? И ҳамин мутахассисои ту, ҳамин Ҷартиев намедонам, ё профессионалам ба фикрам. Ранги ҳам полиглотана, любой забона, любой кора метавонанд карда. Инаи аст ахмақӣ ки меёра, инаиҷа мерасонад. Хулас дӯстои азизам, қабул мекунем дӯстора ки интизор ҳастанд. Савол ҳами аст: Эмомалӣ барои фарзандаш он чизе ки 30 сол диден тайёр буд ва кард, ва падари ту барои чӣ кард? Чӣ қадар ту довольный ҳастӣ аз кори падарат ва ту барои фарзандат чӣ кор мекунӣ? Мехоҳем ин ҳамин саволда ҷавоб пайдо кунем имрӯз. Бародар Умар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум салом. Манзарат ки хела бигем ки поёнда истоден. Ана бибин, ҳамватани азиз Умар, падар яъне калонои шумо, ака падарои шумо барои шумо ва чӣ тайёр буданд ки барои хотири шуморо калон кардан, яъне чӣ корҳо кардан, ва имрӯз шумо барои фарзандтон дар чӣ тайёр ҳастем? Чӣ бояд кунем ки фардои фарзандтон равшан бошад? Мо намехоҳем ки ранг ҳамин фарзандумон биёем дар ҳамин Россия кор кунем, хай азоб бикашем дар ҳамин стройка. Гуфтиу гапо намихе бародар, ҳаракат мекунем ки барои чӣ кор карден шумо? Яъне ки падартон барои шумо чӣ кор кард? Шумо розӣ ҳастен он чизе ки падартон баротон кард? Вай падар ай мо розием, хай чӣ кор кард ва Россия мисол моро калон кард, чӣ кард? Мисол дар ҳамин Россия зиндагӣ мекунем, кор мекунем, ҳаракат кард, хай ай дунё гузашт рафт, дига ҳамқа чанд қету нист. Намхе. Хади шумо барои фарзандтон бигем ки чӣ корда тайёр ҳастед? На Эмомалӣ ҳамаи корда тайёр аст. 30 сола таҷрибае ки барои хос хотири фарзандаш кард омад дида истодед. Яъне шумо барои фарзандтон чӣ кор кардани ҳастед? Чида тайёр ҳастед? Чӣ бояд кунед ки ояндаи фарзандтон хуб шавад? Хай ҳаракат кунем ки бихонанд, ҳамин ранги мо дар ҳамин Россия азоб накашанд, бесавод нашаванд. Мисол мо ҳаминро ҳаракат мекунем ки ранги мардумон ки азоб накашанд оянда да мисол. Ранги мо ранги дига бародаро. Намхе бародар. Охи баъд аз хонданам бибин, барои ҳамин мирғам бугӯй агар ки ҳар рӯз тухм мекунад, ки барои як ҷои амн дар кор аст ки тухм кунад, пишик мишик надизда тухмоша. Бираванд дар ҳамун мисол ватан, дар иҷа чи на, дар ҳамун Тоҷикистон мисол кор кунанд, мисол ягон чи шаванд ки дар иҷа рафтан бояд мо бисозем ки дар уҷо бояд предлагат кунем. Ки режим Раҳмонов то дафт нашава ба фикри ман. Ӯро бояд ки дафт кунад? Мардум, мисол мардум, халқ, халқи Тоҷикистон, халқи муҳоҷира ҳамиё мисол бояд чӣ кунанд? Ҳамира. Яъне худи шумо дар ҳами ина бибинед, ман барои ҳамира дафт кардан то ки як бигем ки ояндаи Тоҷикистон ва фарзандои ӯ сарзамин дар як бигем шароити хуб битонанд зиндагӣ кунанд, ҳадди ақал бошая, ман саҳми хидмат байнами раҳ гузошта истодам. Яъне ба мардум суҳбат кардан, фикри ба мардум фикр додан, каме бигем ки ҳамин чира гирифтагӣ ҳастам. Яъне худи шумо кадом роҳа карден дар иҷа, дар ҳамин умуман барои фарзандтон чӣ кор кардем барои ояндааш? Аку фарзандои барои оянда, фарзандои майда рости гап ҳам дар оянда мисол ҳаракат мекунем. Лаба? Фарзандо калон намешаванд баъд? Не, иншолло мешаванд. Барои ҳам мегӯем то ҳам калон шиданшон ҳамин ранг мо азоб накашанд, ҳамин Россия чӣ нашава, ранг дига бародаро. Хай мисол бихонанд, намхе чӣ кунанд, ҳамин Россия ғулом нашаванд. Гуфти дар дури стройкаву дар дига ҷош дар ям хеле ҷода мисол чӣ накунанд оянда да. Нахур ҳамун Рустам, ҳамун Рустам паат чен ҳамун нахур ягон одами басавод ҳамонро набошад ки биравад ҳамун Тоҷикистон беста мисол мардум мисол чӣ кунанд мисол. Ҳозир бибин бародар, гап дар сари савод нест, басавод аст, бесавод аст, ҷомеа обод аст. Барои мо ҷомеа дар кор аст, ҷомеаи обод дар кор аст. Бисёр бисёр қавму қабилаҳо, миллатҳо ҳастанд ки вообще бигем ки умуман савод надоранд, лекин ҷомеаш обод аст. Барои ки хиёнат намекунанд, давлата мисол ғорат намезананд. Ай ҳисоби ин ҳами мисол вай давлатҳо обод ай туғри ҳастанд. Хиёнаткор як чанд одам аст, яъне ки агар и тарафу тарафша нигоҳ кунӣ, як чанд одам аст хиёнаткор, на ҳама. Туғри бародарамро гуфтестам ки мисол хиёнат накунанд, чӣ накунанд, ҳам мисол мардум азоб намекашад, ҳам мисол давлат обод мешавад. Ӯ мардум ки хиёнат намекунад дар давлатиш, чӣ ки намекунад, мисол ай мард ё чи ё фақат ҳам коршон заминфурӯшиву ғоратгариву инами ҳамара зиндон кардан, инами хел. Барои ҳам ка мардум ҳеҷ чӣ намешид ҳам Тоҷикистон. Кадоми ягон мисол кор карда мешаванд, мезананд, айра исш мекунанд, иша уша мегиранд. Тамом. Мо инро бояд дар инсофи Эмомалӣ Раҳмон монем, ай нигоҳи худат. Яъне ки Эмомалӣ Раҳмон инсоф куна, мо фарзандомон хуб зиндагӣ мекуна, агар инсоф накуна, тамом. Ай инсоф чӣ хел бугум ман мисол гап? Ҳо, мисол ҳам Раҳмон мисол ҳам кора бояд чӣ кунам мисол. Я бор бибин, 300 сол авлоди Амиролимхон ҳукмронӣ кард, яъне ки пойтахти ҳамаи ҳами сарзамин Самарқанду Бухоро буд. 300 сол ҳукмронӣ кард. 300 сол тамоми ҳамун мардуми кӯҳистон, ҳамун тарафи мо бадтарин зиндагиро карданд. Ва ғуломи як одам буд. 300 сол инсофи Амир Олимхон авлод чаждат карданд, ки кай ё инсоф мекунад, мо шикамон айнон сер мекунад. То не ки урус наёмад, зад сир накард. Худованд кай дар дилиш оё зиндай бидозада гуфтию гап неке ки мирд ки рафт. Мирд ина бачаш омад, бо давом дод ҳами кора. Бачаша бачаш омад, бо давом дод ҳами кора. Аира мумкин шояд бадтар шавад, аст наев. Беҳтар нашавад, ба фикри ма бадтар шавам хе. Баъд худат бояд чӣ кор кунӣ, бародар? Мо хай мо бояд чӣ кор кунем? Мо ҳаракат кунем, лаба? Дуо кунем фақат, ки Худо инсоф. Аки дуо битием мисол, ё ҳаракат кунем, ки ҳамин режим даҳ шава бирава мисол. Ҳам дуо кардан мисол, ҳам ҳаракат кардан, ҳам чӣ кардан, ҳама тарафа. Ин воқеанам агар нахел бигирем, аз нигоҳи ман, вақте ки Худованд худаш мегӯяд, ки ман замина, инсонията ва ҳамаи ҳамира, яъне пурра офаридагӣ аст, яъне мукаммал аст, дигар ягон нуқсон надорад. Агар ки мо китоби Қуръона нигоҳ кунем ва китоби Библиядам ҳамин чиз омадагӣ аст. Ва аҷибиш аст, ки мо гишна монем, ҷойнамоз мепартоем: э Худо, ризқи мара бите, ризқи мара бите. Охи, Худо намешава малоика рӯй куна, малоика биёя, айтани ту завод бисоза, айтани ту тилло бикана, айтани ту зимин ҷуфт куна, айтани ту нон паза, айтани ту авқот куна, биёра шиками тура сер куна. Бояд ҳаракат кунем, ҳаракат. Дар ҳолате ки ҳамара Худо додааст, дигар аз ӯ пурсидан смысл дар чи аст? Уже додаги чиза боз мо мепурсем, мегӯем, ки мо ҳамин Худоро зора кунем, дуо кунем, ҳамин Худо моро бита. Чӣ хеле бо бита оварда бо дахонат бития? Тилло дар замин, замин ҳама хок, бигем ки ов, нон мекорӣ, фақат як инсон ҳамура забт мекунад, тура мегирад. Оли мара бурдан, дар зиндон маҳкам кардан. Баъд як одамо гуфтанд, ки ай церковь меоянд, мисол гирем, баъд ай мусулмонҳо меоянд, эмомо. Медонӣ, чӣ гуфта истодааст? Аҷиб аст да. Ман гӯш дорум, ҳаминҷа шитагӣ. Мегӯяд, ки шумо Худоро зора кунен бештар, намоз бихонен бештар, Худоро зора кунен, дуо кунен, то ки Худо шуморо айҷа раҳо кунад. Ман гуфтам: бобои домло, моро Худо дар инҷа нақапидааст, моро ина начальник қапида шитагӣ аст, мора ина қонун, инаи давлат қапида шитагӣ аст, мора Худо нақапидааст дар инҷа бештагӣ. Мо Худоро бигӯем: Худо, моро ҳуй кун. Охи, пас ту гуфта истодӣ, ки ҳамин ҳукумат, ҳамин система, яъне ки системаи ҳаромӣ аст. Ба гуфти този бигирем, ҳамин ҳар якта ҳамин ҷиноят кардагӣ аст, қонуни дигар инсонро вайрон кардагӣ аст, поймол кардагӣ аст. Барои ҳамун мо ҳамиҷадаем, омадем, ҳамиҷадаем ҳозир. Ва касе гуфтам, ки мисол суд мешава, ҷавоб мешава, адолатш ҳақ мешава, ки тӯҳмат аст, ва касе дигар воқеан кардагӣ аст, мисол мешина, давом шад. Иҷа причём ман Худо рози чӣ дуо кунам? Ман худоро дуо мекунам, худо дар охират барои ман эмон бите. Худованд аз ҷаннати охиратат мара бенасиб намон. Мисол гирем, ман намоз мехонам, дуо мекунам, фақат ҳамин гапа мегӯм. Ман ай дунё ҳеҷ талаб намекунам. Худо мара пул бите, худо ман камбағалам, худо мара боӣ бите. Ман ҳеҷ чиз абсолютно талаб намекунам. Робитаи ма худо қатъӣ, бигем ки хеле намози ма через намозу рӯзам барои дунё аст. Ман ай дунё ҳеҷ талаб намекунам, барое ки и дунё да ман ҳастам, худо додагӣ аст. Дигар ҳоҷияти пурсидан аз боло нест. Барое ки ҳаст, бихе бира бикӣ, бихе зиндагӣ кӣ. Иҷозат нате ки як одам болои сарат биёяд, тари корора бикунад. Ва ма ҳозир ӯ дунёро мепурсам, мегӯм худованд аз ӯ дунё бенасиб нагардон морам аз аму ҷаннат. Халос. Ман ҳамин қадар чиз мепурсам ай худо. Ман ай худо ягон бор напурсидам ки дар ҳамин дунёи худо ту мара бите, худо мара доллар бите. Худо доллар печат намекунад, доллар ҳанум як одам кадаги аст ира. Худо малайка рӯй намекунад, дигар биёяд дар хонаи та авқот пазаву авқот табта, пӯшокота бишӯва. Ҳамин бахши ҳамун муҳоҷатхона рафтӣ, худат тоза мекунӣ охи ҳамин ҷота. Ҳамин дунё да ки омадӣ, худат худта тоза кун, намон ҷомиата ҷазир шидан ша. Ин вазифаи та аст. Ман ҳамин хел мефаҳмам. Гапотон туре, бовар ки дигар гап намонда, чӣ бигӣ? Не гап, дигар чӣ кор мекунӣ? Яъне барои фарзандат чӣ кор мекунӣ? Ман ҳаминро мехоҳам фаҳмам. Чӣ кор мекунӣ ки оянда фарзандат, бигем, ина Эмомалиро бибин, барои фарзандаш кӯшиш мекунад ки то ки фарзандаш президент бошад дар болои ту. Ба зурӣ, яъне ки ба илм, ба бигем ки чиз не, ба зурӣ оварда тура президент кардааст боло. Та ҳадди ақал фарзандта кӯшиш мекунӣ ки ғулом нашавад. Ва чӣ кӯшиш мекунӣ? Ана бародар Муслим, хуби созӣ? Дамин. Салому алайкум бародар Марҷон, умедворам хуб ҳастед. Бародар Дамин, хуби созӣ? Ку микрофонотонро бикушоед. Барои ду барномаи дига мондааст. Баъди ду барнома, яъне бидуни парда маҳкам мешавад. Дигар дар як моҳ як бор суҳбат мекунем, яъне ки то як моҳа суҳбат намекунем. Чӣ ба кӯи фикрҳоро баракату Устанаев. Ва алайкум салом. Бинандагон. Бародари азиз, ҳаминҷа нав даромадагем, дар бораи мавзӯъ мехоҳем ки як равшанӣ медохӣ. Мавзӯъ дар бораe ки хурӯзкушию мирғпарварӣ рафта истодааст. Чӣ ба як бадахшонӣ ҳақ надорад бигӯяд ки ман помириям, ӯро мебарад ба иғвоангезӣ туҳмат мекунад. Ва як инсони дигар, як лӯлитабор ҳақ надорад дар Тоҷикистон бигӯяд ман лӯлӣ ҳастам, ё як қавми дигар ҳақ надорад бигӯяд ман ҳастам. Ҳамаи аморо бурда зиндон карда истодам барои миллатгароии иғвоангезӣ гуфта, як статьяи нави дигар придумат кардагиям. Ва коме ки хомӯш аст, хап аст, бигем ки ӯ пакка зинда аст. Сар бардоштӣ мурда, хомӯш истодӣ зинда. Аюда мурдану беҳтар аст. Ва Эмомалӣ Раҳмон, бибин, Эмомалӣ Раҳмон барои фарзандаш ҳамаи кӯшиша карда истодааст ки то ки фарзандаш президент шавад болои ту. Камира набина. Ва худи шумо барои фарзандтон чӣ кор кардем ва чӣ кор карданӣ ҳастен умуман барои фарзандтон? Барои фарзандам, алҳамдулиллоҳ, ду фарзанд дорам. Ул барои фарзандам патарас ҳамин ки ранги ин Раҳмон диктатор чиштари фарзандша сари қудрат овардания валаса гирифтания мардума мирх кагия ку мара мехоҳам фарзандам бо илм шававу нахоҳад ки дар тӯи сараш як бадбахт биёяд назорат кунаву ҳар як гапе гуфтагиша биёяд дар даҳанаш куфта кунад. Ман мехоҳам бачам донишманд боша, ба илм боша. Бубин бародар, як гап зада бутона ранги ими инсон, ранги инсон. Ман мехоҳам ки фарзандам илм бо савод, бо илм боша. Ки ҳеҷ кас дар тӯи сараш ку бачи кара надорад. Бибин, бародари азиз, як чира бибин. Қонун аст, қонуни давлатдорӣ ва як конститутсия аст, як сохтор ҳаст, программа бигем да, ҳамун программа қатъи зиндагӣ мекунад. Уҷа ба илмам зиндагӣ мекунад, беилмам зиндагӣ мекунад. Мутаассифона, сари гап сари ин рафта истодааст, ки ҳамун конститутсия, қонун таҷовуз шидагӣ аст, нест, барои оила кор намекунад ҳеҷ чиз, ҳичи. Чӣ коре хоҳа мекунад ва ба ҳамун қонуни конститутсияи таҷовузшида басаводу бесавод кунҷи зиндон рафта ё ки қатл шида истодааст. Иам хос барои хотире ки фарзандша биёра болои туда. Аммо мо ҳамчун падар бояд чӣ кор кунем, ки ҳадди ақал ҳами хеле шароит гум шава аз ҳамун ҷамъи ҳозира ситуатсия? Ягона роҳ ин минени мине, бародар, сарҷам шидан дар кор и ҳукумати диктатория, и ҳукумати оилавия айбайн будан дар кор. Ин има вариант ҳай, бародар. Яъне чӣ хел бояд мо Як мушт шидан дар кор, бародари азиз, як мушт, инми як мушт шидан дар кору, а як гребон сар зан бурвардан дар кору, як ҷо шидан дар кор, и ҳукумати бадбахта бурдан дар кор, тамом, як ҷо. Иҷа ҳами кадрои одамое ки ба илманд, ранги ҳами худото, одамое ки бо саводан, одамое ки гап зан метавонанд, ягонаро дар ҳами ина. Хуш ба ҳолтуня, ба худом шуморо гӯш менем, як дар ҳаққи дуо менем, ки дар ин қадр зулму зулмӣ дар чиёту менам, бояд шумо дар чиёт устуворем. Инами саҳар хонаи мо омадагӣ буданд, ки омада модари маро пурсидиян: мо як чӣ буду, фуромӯш кардем номша, ба ҳами ҳарфи а фарзандтон чӣ буд номаш? Ака, аз модари ма пурсидани омада. Ва мо ҳамамон а қатъием. Охи, кадомиша мегуфта? Самаи фарзандом а қатъия ҳарф аввалаш. Баъд мега: ҳамаша гуфтам, тира нагуфтам. Баъд мегӯянд, ки не, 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 ӯ дига хел ном буд, хола бачат. Ман бозам ҳамиҷа мегӯм, ки Акмал аст нома. Бале, модарам аст. Ягон проблема кунед, проблематон мекунад. Агар хитонда карда натонистем, ҳамиҷа фарзандотон намекунад. Ягон ҷо надорад, ягон ҷои ба ҷоӣ надорад. Ман инамиҷа фарзандотона любой ша дар любой ҳамин давлат меқапам, кор ма мекунам. Аллоҳ қасам, дар пеши гапат, ва Аллоҳ қасами ҳукматдоро, иша огоҳ бошед, иша баргӯш бигирен, ки валлоҳ биллоҳ, ярӯз ярӯз и давлати диктаторӣ айбан мерава, валлоҳ қасам. Кӣ мебара ҳамира, бародар? Кардаги бадбахто иними ту хиёнат карда бифаҳм, ки валлоҳ биллоҳ қасам, ку ин миллати тоҷик мерава. Агар ки худат гуноҳ кае, худат гузаштаи, бачат гузаштаи, мераван мерата меоран, бадбахти падарнаълат меоран дар ҳами ку дар даҳ ҷавоб ку падарнаълат мурдагӣ рафтагӣ пушта ку мекаши, меора ку даҳ ҷавоб мегу. Падарнаълат, ин миллати ин тоҷик вардаи зулму золимӣ мени. Падарнаълат ку, ту фикр на, ки ман зулму золимӣ ман мебарам, мерам, валлоҳ қасам, то чверата ку мекаши, меора, падарнаълат даҳ ҷавоб мега дар назди миллат. Чӣ ба, бародар, 300 сол, бародар, чӣ ба Амиролимхон ҳамин стили Эмомалӣ аз и бад кардагӣ аст? Оли Эмомалӣ боли ӯ қадар накардааст, аз ҳамин Эмомалӣ бадтар кардагӣ аст. 300 сол авлод ба авлод ҳукмронӣ кардагӣ ҳастанд. Чӣ ба ҳамон вақт мардуми мо инқилоб кардагӣ нест, ягон бор нахестанд, нагуфтанд, ки Амиролимхона ки мо мисол биёянд, разбор кунанд? Як хестагӣ инсон дар таърихи сесадсолаи Амиролимхон ҳами восе будагӣ аст, як инсоне ки шӯриш кардагӣ, бигем, ҳамон хоное ки ҳамун Ховалинга чиёра, бигем, Муъминободу ҷора, ҳамун Ховалинга зада гирифтагӣ, ҳамин як восе кардагӣ аст. Кор барои чӣ дигарро накарданд? 300 сол баъди восера киштан, ҳама бо давомша ба ҳам сари баланд зиндагӣ кардагӣ аст. Яъне 300 сол инқилоб накарданд умуман дар ҳамин. Таърихи мо ҳастам хеле чизе, ки мо ягон системаро инқилоб карда бошем, ягон сохтора? Бародар, ман ами 29 солаем, ман ёд надорам, ки ами ман ку ами таваллуд шудам, фақат ами диктатория дидагиам, бародар, фақат системаи диктатория. Бибин, бибин, бародар, агар ҳамн пешора нигоҳ кунӣ, агар биёӣ, мисол, араб омад гирифт, араба монгол гирифт, монгола мангут гирифт, мангута чангут гирифт. Мисол, ҳамин мо ягон бор худмон ягон чира самостоятельно инқилоб кардагӣ нестем. Нестем, бале. Ҳамина як бор нигоҳ кунӣ, чанд сол агар омада ҳукмронӣ кардагӣ боша, ай пустини, ай Арабистон омадагӣ, ай почаш лич, имрӯзаи толиб бори сланси қатӣ. Ҳоли мо дар бораи маданияти фарҳанг гап зада истодем, дар хидмон мегӯем, мо таърих дорем. Почаи лич омадагӣ, ай ку мо шуморо беҳишт мебарем гуфта, чанд сад сол ҳукмронӣ кардагӣ. Бародар, и ягона роҳ и менам, ки ами бадбахти диктатора ку мегӯем, мардума ку ба худу то зачумари кагия, ки валлоҳ, қасам, беҳад мардум тарсун шудагия. И ягона роҳ ками даъват, ҳами хестан и ку мегӯм ку и дар хиёл дар таърих ҳами тоҷик ҳами зулму золими бадбахтӣ маги набуд ба сари миллат. Авача монгол омадагӣ гирифтагӣ, ай ким куҷо монгол омада Тоҷикистон, ҳамун минтақара ба ҳамун даъвои маданияту фарҳанг дорем ку, Самарқанду Бухоро гирифтагиша. Ягон одаме нест, ки нагирифта бошад. Яки мо ягон одама дар ҳамин вақти таърихомон, агар мо нигоҳ кунем, ягон каса задай боломон сир карда, ай дохиломон лидеро биромада бигӯем, ки ҳукумата ба даст гирифта, ин кора кардагӣ нест. Мо як Сомонӣ мегӯем, ҳоли ҳамун неизвестный таърихаш, 33 намуд навишта таърихай, 33-та таърих дорад, сита дорад навиштагӣ, ҳар намуд навиштагӣ аст. Бигӯем, ҳоли ҳам мо мегӯем, ки ҳамин Сомонӣ, ҳамун баъди Сомонӣ чӣ кор кардем? Хай, майли, ята дошта будем, Сомонӣ хеста зада, бигӯем, ки давлати Сомон ташкил кард. Баъд чӣ кор кардем дальшиша ва то имрӯза мо чӣ кор карда истодем? Ягон чи хапия хомӯш кардагем, ягон чи кардаги нестем, ғулом шудагем, беқадр шудагем, дар ягон ҷо қадр надорем. Арӯи бадбахти Раҳмонова дар ҷои кадр кадрона гирифта бурди пушти зиндон кардан. Ини мо ғуломи ҳар давлат шудагием. Фардо агар биё, фардо агар дар ҳаяти Хитой бигзара, Хитой бигираш, тамом, чӣ кор мекунем? Баъд уҷа инқилоб мекунем? Аюда мурдану биҳай, дига чо кунем? Аюда мурдану. Бобомона гирифтан, монгол гирифт бобомона, гуфта, аюда мурдану биай. Араб омад гирифт, намедонам, дигараш омад гирифт, мангут омад гирифт, урус омад гирифт, ҳама гирифт. Охи бобомо гуфт, ки аюда мурданмон биҳай, не ки зиндагӣ карда намурда. Ӯ фардо ки моро дар ҳаяти Хитой бидро, автономный область куна, ранги пештарда барин, яъне ранги уйғур барин, аммо область, автономный области Хитой куна, чӣ кор мекунем дар ҳолат? Дар ҳолат ҳеҷ кор кард, ӯ Хитой ки гирифт, ягон хиёл менем, ягон кор дига карда наметунем, бародар азиз. Ягона роҳ пеш ай Хитой гирифтан, аку бадбахтим Раҳмонов ай сари қудрат мебарӣ, тамом. Чиба ягон кор карда наметунем? Хитой аку чӣ хел давлати бақувватай, барҷастае, хиёл менем, ки ҳеҷ кор карда наметунем. Чӣ ба мо ҳамин қадар давлатҳои бақувват омад, моро гирифт, мо тонистем ку як кор карда, рақс кардем, суруд хондем дар васфошон, шеър навиштем. Шоиромон ҳоли имрӯз қаҳрамон ном доранд дар васфи Сталину, дар васфи Ленину, дар васфи намедонам дигар дигари инсонҳо. То имрӯза мо кардем ку ҳамин кора? Хай, дига бо дар васфи ягон Си Цзинпин менависем шеър, рақс мекунем, ҳичи набуданда. Модами рақс озод боша, запрет дар рақс намонанд, запрет дар санъат намонанд, санъате ки мо дорем. Запрет дар дискотекаҳо намонанд, ҷои илм чиз дарс метан, ҷора мерам маҳкам мекунанд. Ма читон дар ҷое ки чӣ мерам, ҳама иёро маҳкам мекунад, ҷои фоҳишакӣ, бадбахтӣ, ҳама ӯё ай миллата ба нистӣ мебарад. Ягона роҳ, бародари азиз, ин минени мина ками як моҳ шидан дар ко инқилоб кунанд, дар ягон намуд хиёл менем ки ҳамин кром ҳамин инқилоб ягон чи дар сари ман меояд, ба худо. Бадбахти Раҳмон дар тоҷик медонӣ чи хел бесавод мондагия. Боз бародар, ина тарафдори Раҳмонов будаси. Ба ҳар ҳол, ҳамватану бибин, ҳамватани азизам, як чира бибин, худат ҳақ дорӣ тарафдорӣ кунӣ ва ҳақ дорӣ, ин ҳақи тира ҳеҷ кас запрет намемонад ва ҳақ дорӣ ки фикр назарта дар бораи Раҳмонов ҳам гап занӣ ва дар иам худата ҳеҷ кас запрет намемонад ва ҳеҷ кас зидди худтам гап намезанад. Барои чӣ? Барои он ки ин фикри худта аст. Яъне мо бояд фикри тирам эътироф кардана ёд бигирем, ёд бигиранд. Ман ку эътироф мекунам, ай аввал ҳамаи фикра, и тарафам, дигар тарафам, ҳамаи фикрҳоро эътироф карда метавонам. Тарафдори Раҳмон ҳастӣ? Тарафдори Раҳмон? Микрофон шо, бародар. Ҳуяй микрофонаш. Бифармо, тарафдори Раҳмон. Бародари Астанов, як чиз пурсмад. Бифармо. Ами Қоҳри Нурулло, ҳами бародарам пеш мешинохтам, ами дар қайди ҳаёт астай? Ман рост шавгум, бародари азиз, аммо манам ранги худат мешинохтам, лекин садоша хича дидагӣ нестам ягон бор. Зило гӯш мекардам, худо нигаҳбонаш бошад, беҳад. Бародар, аммо ман хитам аммо Қори Нурулло ва ғайра дигарора mp3 мешиносам, бародар, аудиои не, mp3 мешиносам, овозша мешиносам, хича дидагӣ нестам, овозӣ суҳбат кардагӣ аст. Салом алейкум. Кадомиш буд? Ва алейкум салом. Умедворам хуб ҳастӣ, Акмалҷон. Ташаккур. Бифармо, бародар Муслимҷон. Бародар, чӣ гуфтанем? Бисёр бисёр як мавзӯи хуб мондем ҳозир дар ҳамин ҷо. Бародаро, ман ҳамин рӯз ман динам дар нашуда ҳамин дар чӣ барномаи ҳакаи Ҳусейн ҳамин гапа задагӣ будам ки ҳамин ҳамин рӯз ба фикри ман Тоҷикистон ба қадри ҳамин Эмомалӣ ягон нафар бачаш ҳамин ранги Эмомалӣ дӯст намедорад. Дамо ҳамин единственный Эмомалӣ ки ҳамқа фарзандошо дӯст медорад, ки ҳамқа одама куштеста. Любой чиза баҳона мекунад, мекушад, сар мезанад. Любой чиро баҳона мекунад, турма мекунад. Духтараш чӣ коре намекунад, ҳамун саҳарашда як чӣ мебурорад, қонун мебурорад, ки ҳамун кор карда шавад. Фарзандош кадом бизнеса пеш намегирад, қонун мебурод, ки як ҳафта пас ҳамун корро кунед. Тамом. Фарзандаш либосдӯзиро сар кард, гуфт ягона чӣ кунед, қонун буромад. Ҳамин лампочкаи худоҷониро сохт, камтарашда қонун буровард, ки лампочкаҳоро алиш кунед. Ман дар ёд дорам, ки Акмалҷон ҳамин духтараш ай куҷо тухм овард, тухмои кӯҳнашудагиро овард, мардумда тақсим кард, маҷбурӣ тақсим кардагӣ буд. Ва иш ҳам дар ёдам аст. Бозорода маҷбурӣ тухмои кӯҳнашудагиро овардан, тақсим карданд. Имрӯз ман ҳамин нигоҳ мекунам, мегӯям, ки ягонтаи мо меҳру муҳаббат ба фарзанд мо ранги ҳамун Эмомалӣ надоштем, ба фикрам. Любой халқа куштеса, любой туҳмата кардеса, ҳамин камтаре ки мардуме ки ҳамин нуқта бо дар дилаш номус бошад, ба номи худо дар назараш ҳамон қашум мешавад, ки ҳамун оила яке хапай мардуми мо. Фарзанд, духтаро, бачаҳоро раққоса кардеста, рӯймола ай сараш гирифтеста, чӣ условияро мондеста, чӣ зулма дар сари мо дидеста, хапай мардуми мо. Мо ман ҳамин як чӣ гуфтанем, ки ҳамун хай гузаштаҳои мо натонистанд, имрӯз вақт вақти мо шуда, хезим чапа кунем, ки фардо фарзандои мо намехоҳад рӯш сурх шуда шарм надорад, ки падарат чӣ кор кардагӣ буд ба туро. Як кас савол тиҳад, намехоҳад Дигар чӣ гуфтаниша надонам, даҳанаш гиреж бошад. Имрӯз ҳамон вақте ки бихезем мардум, Эмомалӣ чапа кардеса, бихезе занен қатиш. Ба хун мерам гуфтеса. Пожалуйста, хун қати мери, хун қати роид мекунем бо. Барои задан одам дар кораи сад қати намешава. Не бародар, 100 кас одам дар кора. Ҳамин ҳар рӯз гап мезанӣ, мега одам дар кора намешад, намешад. Ҳамин намешад гуфта овара моро ҳамин маконда омад истоди, ҳамин намешад гуфта омадем мо ҳамиҷа. Ҳамин аҳолда ҳамин моро гуфтан намешад, намешад, намешад. Имрӯз анами аҳолда омада задагим дар пол мо ҳамун занҷирҳои ғуломиро задагӣ хапем, намешад мегӯем ҳолия. Ҳамун номус камтар бедор шавад, мешад ҳама кор. Ҳама кор мешад. Барои чи як савол дорам? Чӣ ба ҳамин мардуми тоҷики мо номошона Андрей, Чоқла, Чикри дар Ютуб регистратсия мекунанд? Алексей Алексеевич, намедонам, Андрей Петрович, и номои бобоошон аст ё ки номои худшон тоҷикои мо ҳамтари шидаги ҳастанд? Бобоошона ба фикрм ҳамун давраи урусӣ омада, ҳамин шӯравӣ забт карда, бобокалоношона омад, чӣ хел шӯравӣ забт кард, бобои бобокалонои моро душмани худ мо гуфта бурафт. Имрӯз бо ҳамун беномусо шарм намедорам, мебура ҳамин хел номоро менависам. Бобои ман худо раҳмат кунад, мегуфт ки ҳамин замината доди, занта доди, мегуфт. Ман ҳамин гап ҳеҷ аз ёдам на, ҳамин рӯз Помира дод, хаб кардем. Ҳамин рӯз болои мардуми Бадахшон ҳамон зулм кардааст ки ҳамон мардумо бурора дар ҳамонҷа асални шабития. Хаб кардастем. Ҳамин рӯз бояд марду зану гудак хезем, бояд қатъи ҳамон кетману каланду тавара бигирем, буроем ҳамонҷа равем. Не, мо бо чием? И пара моро қирғиз дадод, қирғиз аймои 4 миллион қирғиза неки дод, хаб кардем. Харитаи нави қирғиза гирифта, ҳамун Тоҷикистона қитъа шуд, ани қирғиз да монда, хапай ҳама. Ман намедонам имрӯз чӣ бало зада ин мардуму ин миллат, ҳамин мода чӣ бало зада ки ман намедонам дига. Мо дига ай ҳамун Синову Умари Хайёму дига ай ӯ чӣ гап мезанем ура? Охир ҳамун шоиротам даваси араб, даваси дигар чизоам фақат шеър навиштагиан, чӣ кор кардагиан? Охир ҳамин ҳайрон меша имрӯз ҳамин имрӯз нависанда қатъи фахр кун. Бародар Акмал, имрӯз ҳамин оила ҳадафша расид гума мешавад. Мардума бесавод кард, телевизора мемонед, ҳамун 4 дебил буромада ҳамин вақ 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 мекунад. Як охи ану қадами қурбону пурбону охи ана моҳо мебурон, дигар чӣ мегӯӣ мардума? Бародар Бадахшон, ҳозир дигар ҳамун як чӣ шава, як мардуми як одат доранда, як мусибат шава, мо сурати ҳамро даъваттаркаш мемонад. 1 соат дар дуруни чиз Фейсбук ура мековӣ, куҷо шидӣ? Бадахшон, бифармо. Салому алейкум бародар. Ман хеле вақт шудаги ҳамин барномаи шуморо дунбол мекунам, мебинам. Барномаи пештон таҳлили Қазоқистон буд, ман бисёр кӯшиш кардам дохил шавам, накардед маро дохил. Бисёр барномаи таҳлилӣ буд, фикрҳо буданд. Имрӯзам камтар как дертар дохил шудам. Мебахшед, номатон чӣ? Ман фамилия қад намехоҳам гуфтан як каса. Чуа? Астанаев, шумо номатон ё фамилиятон? Ҳардаш. Ҳардаш? Не, ман ближе ҳамин номай да, фамилия бо камтар дуртар мешавад. Хай майлаш. Не, мо дар то ки дар хона мисол падар, ака якдигара, амакиё бигем, умуман ҳатто ки модара мо ба фамилияш файрод мекунем, модара моро ба фамилия бештар вақто гап мезанад. Барои ҳамун хуб аст. Инам як маданияти оло аст. Бисёри хонадонҳои ки шарофаташон баланд аст, зан ба шавҳар, шавҳар ба зан, ба фамилия, ба имя, отчество обращаться мекунад. Правильно. Хай, ман ҳам дар дертар дохил шудам. Ман хостам, мавзӯъ озод аст ё ки ягон мавзӯи муайян аст? Ҳамин чизе ки маъқул та, бародар, бафармо. Ва медонӣ барои чи ман уже бигем, ки камтар ҳамон чӣ шидаги аст да, хеле мегум, дилгиркунанда набошад. Аслан мавзӯе аст, ки мисол, чӣ ба Эмомалӣ Раҳмон тайёр аст барои фарзандош ҳамаи корра куна ва дигар мардум барои ояндаи фарзандаш ҳадди ақал защита истоданда тайёр нест? Сабаб дар чӣ бошад? Хай, ман, ҳар як падар барои фарзанд кӯшиш мекунад, ки ҷои муайяне ба вай бикунад, як илми муайян, як маданияту як хонаву дару зиндагӣ бикунад, не ки на аз ҳисоби халқи дигар, на аз ҳисоби мардум. Падар ба фарзанд аз ҳисоби кисаи худаш, аз ҳисоби меҳнати ҳалоли худаш, аз ҳисоби таҷрибаву дониши худаш ба фарзандаш бояд, на аз кисаи налогоплательщико, андозсупорандаго, на аз кисаи халқ, на аз кисаи як каси дигар бояд фарзандаша тарбия кунад. Барои фарзандаш ҳам ёра карда истодааст, ҳам кисаи налогоплательщика дуздида истодааст, ҳам кора карда истода, ва мо дифоъ карда натонистоидем, ки налоги худмона, ки ин моли фарзанди ма аст. Барои ҳамин дар тӯли таърих барои чӣ империяҳо барҳам хӯрданд, давлатҳо барҳам хӯрданд, шоҳҳову шоҳзодаҳо буданд, империяву императорҳо буданд, ки садсолаҳо ҳукумат карданд, ки дунёро гирифта буданд? Масалан, империяи моголҳои бузург то ба Ҳиндустон рафт, то ба Аврангзебу дигар дигар ҷо. Як Голландияи майдакак 70% аз худаш зиёдтар дунёро гирифта буд. Як Англияро бинед, Британия, ки ними дунёро гирифта. Ҳама ҳамино барҳам хӯрданд. Барои чӣ? Чӣ ба мо форсо агар ягон ҷура нагирифтем, мо тоҷико гӯем, чӣ ба мо тоҷико ягон ҷура нагирифтем то ҳамин вақта ҳатто? Форсо табиати забткорӣ надоштанд. Форсҳо фарҳанги забткорию фарҳанги одамкушӣ надоштанд. Форсҳо он чизе, ки ба онҳо аз қадимулайём, аз давраи ахоманишинҳову кушониҳову дигару дигару, аз давраи Куруши Кабир расида буд, ин ҳамон замине, ки Худованд ба онҳо дода буд, аз Эрон то имрӯзаи Мовароуннаҳру Хоросону, ки имрӯз нимаш дар Афғонистону нимаш Осиёи Миёнае, ки дар Ӯзбекистону Тоҷикистон асту дигар дигар, ин ватани ҳамаи мардуми форс буд. Мардуми форс сохтани ватана суруду шеър қати сохтан. Ватана барои гирифтан ҳамон замонам ва ҳозирам ва оянда, яъне меҷангиданд, мезаданд, мегирифтанд. Туркоро бигирем, Султан Сулайман, кинош ҳаст, мисол гирем, Абдулҳамид ва дигар дигар султонҳои ҳамин турко, агар имрӯз киноша бибинем, меҷангиданд то ҳамин вақта. Политикаошон агар нигоҳ кунем, чӣ хел политика дошт, то ки Европоро контрол мекарданд, дигар ҷоро контрол мекарданд. Ман ҳамонро гуфта истодам. Домбра ба домбра мо форсо наметавонем. Не, ҳозир гӯш кунед. Ҳамон Султон Сулаймонам ними Европаро гирифт, аз Балкан то Болгариям даду. Империяи Усмонӣ, медонед, ними ҷаҳон дар дасташ буд. Чӣ ба барҳам хӯрд? Ҳеҷ ҳайвон намонд. Имрӯз як Туркияи майдакак мондааст. Аз давраи кушониҳо ҳам ҳеҷ чӣ намондааст, як Эрон мондааст, Тоҷикистон мондааст. Имрӯз мо барои чӣ мегӯем, ки ман барои чиро мисол оварда истодам, ки мову шумо тоҷикон, як Тоҷикистон, ки як гӯшаи қашоқтарини Бухорои Шарқӣ ба мо расидааст, мо ҳам фикр мекунем, ки ай мо вечный аст. Ана барои ҳамин хел шоҳоне, ки ба фарзандошон ана ҳамин хел тарбияву ҳамин хел чира додан, ҳамин хел давлатҳо барҳам хӯрданд. Ман мисоли ҳамон барҳам хӯрдани ҳамон давлатҳои форсҳову туркҳову усмониҳо ва арабову муғолҳоро барои чӣ мисол овардам, ки барҳам хӯрдан ҳозир нестанд. Имрӯз мо, Тоҷикистони мо мегӯем, ки мо ба ҳамин як гӯшаи танги дунё, ки 97 фоизаш кӯҳ асту, мо проблемаи ҷаҳон ҳал карда истодему Раҳмонов ба фарзандаш додааст, то ин доимӣ аст? Нестай, намешавад ин доимӣ. Ин хел системаҳои давлатдории диктаторӣ дар асри 19 пайдо шуданд. То ин вақт шоҳигариҳо буданд, ки силсила ба силсила мерафтанд. Ин диктатурҳо дар асри аввали асри 19 ва асри 20 пайдо шуданд, ин хел системаи давлатдориҳо. Ва ҳамагон маълум аст, ки то ҳамин солҳои наздик ба кадом давра расиданд. Ино умр доранд ба худашон, умршон расид, тамом, худ аз худ ино аз байн мераванд. Умрш аз нигоҳи шумо, мисол гӯем, чанд қас ҳами умри диктатуро? Умре ки дар асри 20 тамоми диктатурое ки ман агар ба шумо мисол биёрам, ҳазама бисёраш Муаммар Каддафи 40 сол ҳукумат кардааст. Дигар Мисра бинед, Омар Содот 27 сол, Анвар Содота кушта буд, Ҳусни Муборак ба сари қудрат омад ба зурӣ. Ҳафиз Асад Сирия ба зур ба даст гирифт, ба зур бо хун қади ба қудрат омад, давлата ба писараш Башир Асад дод, ними Сирия ба хок яксон шуд. Ироқ бисту чанд сол ҳукумат кард, ба хок яксон шуд. Ана ҳамин системаи диктатории давлатҳо, ҳамин хел дига фақат хел диктаторҳо дар Осиёи мо намондаастанд. Оқибат ино ҳам ҳамин қадар ҳастанд. 30 сол ин бисёр умри дарози диктаторӣ аст. Ин умри бисёр дароз аст. Шид ку Эмомалӣ да ина 30 сол шид. Ана шиш шуд, ана давлат ҳомиладор аст. Имрӯз пага таваллуд мекунад. Ана ҳамин хел аст. 30 сол аст. Ана дидед, ки баъд то 30 сол ҳеҷ вақт халқ ҳама хомӯш буданд. Имрӯз бинед, ки сару садо. Ӯзбекистон ҳам ҳамин хел шид ку ина 30 сол на боле бигем ки агар 30 сол агар қудрат, агар вай намемурду қудрат намемурд, аз ин бадтар Ӯзбекистон мешуд. Вақте ки Мирзоев омаду реформатор ба сари қудрат омаду бисёр соҳаҳои давлата реформия карду давлата ба як равиши дигар бурд, роҳҳоро ила кард ба Тоҷикистон, ба ҳамсояҳош, давлат як нафаси тоза гирифт, халқ як нафаси тоза гирифт. Бо 30 сол дига метавонад ки зув буга, ранги ҳамчунин. Мумкин ки битонад, мумкин ки натонад, мумкин насибаш бошад. Лекин аз моро ҳам дигаргунӣ талаб мекунад давлати мо. Агар ки яке мо дар ҳайати Хитой равем, яъне ки қарз дигар ҳоҷат нест, ҳамун Россия моро ҳал мекардаги тақдирмона Кремл аст. Хам Хитой қатъи договориться кунад, биган ҳам минтақаи Тоҷикистон, яъне ки дар ҳаят гираш. Баъди соли 1945 давлат дунё аз сари нави тақсимшавист. Дар соли 45 дунёро давлатҳои абарқудрат тақсим карданд баъди ҷанги ҷаҳонӣ. Аслан се давлати асосӣ: Англияву Америкаву Русия. Имрӯз ҳам ҷаҳон аз сари нави тақсимшавист. Ин ҳам аз чӣ дур нест, аз ҳақиқат дур нест. Як аст, давлати Хитой ба ҳамаи давлатҳо пул медиҳад, дар ивази пулаш территория мегирад. Масалан, агар хабар дошта бошед, дар Шри-Ланка аз ҳама қарзи бисёр Хитой дар Шри-Ланка дорад. Давлати Хитой аз Хитой ҳамаи давлатҳои дунё қарздор ҳастанд, в том числе Америка. Ҳамаш. Тоҷикистон қариб 2 миллиард қарздор аст. Аз 6 миллиарди Тоҷикистон аз 2 миллиард зиёдаш Хитой қарздор аст, қарзи берунаш. Шри-Ланкаро ҳамин хел қарздор кард. Чанд портҳои калон калоне ки даромади калон доранд, ҳамаша Хитой гирифт. Хитой ба ҳамаи ҳамсояҳош, аз Ҳиндустон то ба Русияву то ба Моғулистону то ба Қазоқистон, ҳамаш территориальный претензия дорад. Ҳамин ҳозирам, аз давраи пешам анамун территориал Қазоқам додагиай. Қазоқам, Русиярам, ҳамашон додагиан, додагиан и боз мегирад. Анами кам кам қарз медиҳад. Қииниш аввалин бор додан аст. Охи ҳам як бор ки додӣ, баъд додан осон мешавад. Албатта, албатта, вай ба вай пул дар кор нест, ба вай территория дар кор аст. Имрӯз Бадахшон, Бадахшони мо аз ҳама сарватмандтарин минтақаи дунё аст, сарватмандтарин. Яке аз давраи Союз яке аз бузургони Русия Мстислав Келдиш буд. Вай се карат қаҳрамони меҳнати социалистӣ буду бисёр Чи баланд дошт. Вай гуфта буд, ки Памир — это кладовая Советского Союза после Урала. Анамин кладовая имрӯз русҳоро ба таври тактикӣ аз иҷо баровардан. Имрӯз Хитой рафта истодааст, қадам ба қадам пеш рафта истодааст. Дар ин ҷо ин давлати абарқудрате аст, ки ҳеҷ каса намебинад. Иҷо ин давлату ин хел ки меҳмону меҳмондори, ему наплевать. Ва имрӯз пул медиҳад, пага бо як қадам территория мегирад, боз пеш мерад, боз пеш мерад. Дунё дар тақсимо, дар навбати аввали бо тақсимоти дунё аст. Гап шумо дуруст. Дар инҷа мо гуфти ҳамун гапо, фақат жертваем, ждать мекунем, ки моро кӣ мегира. Ҳам хел аст, мисли ҳамон духтаре, ки бешавҳар мемона, баъд чандин сол умраш мегузара, баъд дига уда похуй наку, ки боша, гирифта намегира, лишь бы туй шава. Ози мо ҳамун процедурае, ки лишь бы туй шава монда. Ҳам хел аст: ё бигира Россия, ё бигира Хитой. Албатта, вақте ки давлат, ҳамин одам ки қарздор шуд, шахс худаш ки қарздор шуд, чӣ кор мекард? Хонаша мефурӯшад, заминша мефурӯшад. Охироне ки қарзша дода натавонист, мерад, турмаш мекунад. Ҳамин давлатам ҳамин хел аст. Давлате ки имрӯз, як давлати мо қафомондатарин, ки ягон саноат надорем, 6 миллиард қарз дорем, леки дар як сол бо то 10 тонна тилло истеҳсол мекунад. Вай куҷо мерад 10 тонна тиллош? Фақат тилло истеҳсол мекунад. Масалан, Ӯзбекистон 100 тонна тилло истеҳсол мекунад. Ӯзбекистон ҳам аз Хитой қарздор аст, не ки вай бо 100 тоннаш додан метавонад. Мо ба 10 тоннамо 10 миллиона кормить кардану боз 6 миллиард доллари дигара баргардондан, хай, ба Худо ҳам маълум аст, ба бандагон оли маълум нест. Ҳамин хел чақчақ. Ташаккур барои фикру назари шумо. Ман якду сухан гуфтам. Ҳами аз Бадахшони худам як савол. Ту гуфтӣ, ки барои чи лули лули гуфтан наметавонад, помири помири гуфтан наметавонад. Ҳамира хостам, дилама камтар холӣ кунам дар пеши шумо. Бифармо, бифармо, ман гӯш мекунам. Гап дар саре аст, ки помири, Помир ин регион аст, лулиам қавм аст, помирам як қавм аст. Аслан мо мардуми тоҷик ҳастем. Хай, имрӯз як кӯдак, як бачая, ки мо бо ҳамин як суханаш, масалан, меравад, мисол, 15, чоршанберо дар назар дорем, 15-20 сол мумкин, ки Худо медонад, ин Тоҷикистон ҳамин хел аст, неузнаваемый. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки бародарони мо, мо бадахшониҳо бисёр мардуми толерантный ҳастем, ба тоқат ҳастем, ба ҳамаи чизӣ. Мо бетоқатам ҳастем, аслан мо батоқатем. Нисбати мо, нисбати забономон, мо панҷта забон дорем, нисбати ватанамон, нисбати мазҳабамон, нисбати мусулмониву номусулмонимон мо ҳазорҳо ҳазор гап мешунавем, лекин мо ҳеҷ вақт вокуниш нишон надодастем. Мо мегӯем, ки бародарои мо ҳастанд, бародарои мо. Мо аз нуқтаи назару аз нуқтаи фаҳмишу тоқати худмон ҳамин қадар баҳо медиҳем. Имрӯз ба як нофаҳмӣ як бечора спортсмене, ки вай на сиёсат, аз сиёсат хабар дошт, на аз дину, на аз мазҳабу, дар доираи худаш фақат як калима гап зад, имрӯз тамоми расонаҳои интернет каналҳо фақат як хел гап заданд. Ӯ ҳақа дорад, ки помирием. Ира ки запрет бояд? Вай нуқтаи назари худаш аст, вай нуқтаи назари худаш аст. Ва касе ки худашро метавонад, ба ҳар кас да ин конституционный право аст, ба ҳар кас худашро метавонад тааллуқ гуфтан. Имрӯзам ки вай дар ҳами муҳтоҷ асту дар ҳамин давраи маҳкам аст, ҳамаи бисёрии комментариҳо менависанд, ки вай ҳаққаш аст, вай душмани тоҷико. Вай чӣ душманӣ кардааст? Ҳоло он ки бадахшониҳо нисбат ба оне ки душманишон аз бадахшониҳо, хубишон ба Тоҷикистон бисёртар расидагӣ аст, ба фикри ман. Ман мехоҳам гуфтан аз, допустим, аз давраи ташкилёбии давлати тоҷикон, аз масалан аз он даврае ки давлати тоҷикон ташаккул ёфт, аз оне ки Тоҷикистон республикаи автономӣ дар дохили Ӯзбекистон буд, 12 октябри 1924 ташкил ёфт. 2 январи соли 1925 Республикаи Автономии Бадахшон. 4 моҳ калон аст умуман Республикаи Автономии Тоҷикистон аз Вилояти Автономии Бадахшон, 4 моҳ калон аст. Дар синну сол агар бигӯем, ино ҳамсоланд. Як аст. Имрӯз дар баъзе расонаҳо мегӯянд, ки автономияшону худмухторияту барои чӣ гирифтан, барои чӣ. Ман мехоҳам як фикри назарама гуфтан, ки бадахшониҳо дар он давраҳое ки ба худшон, худашон, бадахшониҳо худашон мухторията завоевать карданд ва ё аз ҳукумати он вақтаю Республикаи Автономии Тоҷикистон мухторият напурсидастанд. Ҳукумати Тоҷикистонам ба бадахшониҳо мухторият надодааст. Ин мухторият меҳнату хизмати худи бадахшониҳо буданд, ки ба худашон инро добиваться карданд, ба монанди Шотемур, Иброҳим Исмоилов, Сайфулло Абдуллоев. Баъд боз ӯ хизмати онҳо дар он аст, ки ҳукумати Республикаи Автономиро аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон кашидан гирифтанд. Вилояти Автономии Бадахшони Кӯҳӣ дар дохили вилояти Фарғонаи Туркистон буд. Ин аз он ҷо бароварданд ва як давлати воҳиди тоҷиконро карданд ва як давлати воҳиди Тоҷикистонро ташкил карданд. Ҳастанд, ин хизмат аст. Ва дар давраи чи ҳам бадахшониён дар соли 1957 якумин ансамбли Помир ба Москав сафарбар карда шуд. Якумин ансамбли Помире, ки Тоҷикистонро дар арсаи СССР муаррифӣ кард, он вақт ҳамин Бадахшони кӯчак буд. Ва якумин генерали тоҷик Тошмуҳаммедов бадахшонӣ, якумин генерали МВД ки заслуженный, ин бадахшонӣ Навҷувонов, бисёр бо докторону профессорон. Нахо мо ҳамин қадар хизмати бадахшониён ба Тоҷикистон накардастем, ки имрӯз барои як гапи чоршанбе моро таҳқир мекунанд, ки шумо худтонро ҷудо мекунед, шумо итари мегиред, тоҷик намегиред, шумо и хел мардумед, ӯ хел мардумед. Ба мо ана ҳамин алам мекунад. Худситоӣ пешаи шайтон бувад, мегӯянд. Мо маҷбур шудем, ки мо ана ҳамин хел бигӯем, ки хай, мо ҳамин хел дорем, барое ки шахсоне ки дар ҳаққи мо ҳамин таҳқирҳоро менависонанд, бояд бифаҳманд, ки имрӯзам маданияти санъати Тоҷикистонро, Бадахшонро муаррифӣ карда истодааст. Пешам дар санъату дар илм Бадахшон ҳама вақт Тоҷикистонро муаррифӣ мекард. Ва мо имрӯз ҳамин комментариҳоро ки мехонем дар ҳаққи мо худамон, ба мо бисёр аламовар аст. Аслан бисёр аламовар аст, ки моро мегӯянд, ки ино худтонро ҷудо мекунанд, ино и хелан, ино мардуми номарду фалон, бисёр гапҳои таҳқиро мешунавем. Лекин мо вокуниш кам нишон медиҳем. Мо мегӯем, майлаш, гуфтан гирам. Ва ҳозире ки инаи аудиторияу платформе ки шумо ташкил кардед, ин аудитория ки шуморо гӯш мекунад, бояд бифаҳманд, ки мо бадахшониён бисёр кам ҳастем, бисёр кам, но ки мо ба Тоҷикистони худамон, ба ватанамон аз аввалаш то ба ҳозираш бисёр додагием. Агар мо ҳеҷ кас, ҳеҷ касе намебахшидем ба Тоҷикистон аз номи Тоҷикистон, майлаш, ба як чоршанбе хато кард, вай фарзанди мо аст, вай кӯдак як хато не, фикри назарша гуфт, фикраша гуфт. Ҳар касе мехоҳад ба як миллате, ба як мазҳабе, ҳар кас худашон тааллуқ медорад, лекин бояд дар бораи хезиу дар интернету дар шабакаҳо ҳар хела гап задан, ин дар ба маданияти волое ки мо тоҷикон дорему ба он фарҳангу зебу зинате ки мо дорем намезебад. Ҳамиқа гап доштам, бародари. Бале, ташаккур. Ҳар як инсон ҳақ дорад миллати худша ёки минтақаи худша. Бигем, ба ӯ нозидан ва фахр кардан ё ки ба ӯ сухан гуфтан. Пас ки як одам як гап дига мегӯям, мебахшид, дар як ҷои дига ман Памир нависонда будам. Баъд як кас хез гуфт, ки барои чи Помир мегӯӣ? Ман на кулобӣ бошам, кулобӣ мегӯям. Гуфт, ки ман суғдӣ бошам, суғдӣ мегӯям. Баро гуфтам, ҳамин фарҳанги мо аз вақтиш ҳамин хел буд. Ҳамин Саидои Насафиро мешавад, ки Саидои Шерозӣ бигӯй, ё Ҳофизи Шерозиро мешавад бигӯй, ки Саидои Ҳофизи Насафӣ? Вай Насаф аст, инаш Шероз аст, Шамс аст, Табрез аст. Ман аз Бадахшон мегӯям бадахшонӣ, фалони хат, Искандари Хатлонӣ буд, якта дига ҳеч. Ҳамира бисёр реклама, ҳамин мардум ҳамира ҳама вақт қапидаастанд, чи ба помирӣ, чи ба суғдӣ. Ира ҳеч гапи нест, ҳами ки ҳамира бисёр овоза ба дарвозаш кинем. Мо помири помириша гӯя, суғдӣ суғдиша, ғарми ғармиша, ҳеч гапи нест. Чи ҳалов дохтан ҳамия? Мебахши, гапам зиёд шуд, бародар. Не, умуман бояд ин менталитета бигирем, партоем. Вақте ки як тараф як тарафа давить кард, ман аслан дар бораи лӯлиё мисол гуфтам, гирифтам. Чӣ ба лӯли ҳақ надорад дар ягон ҷо кор кардан ё ки як мансаб гирифтан? Охи, ӯ ҳам шаҳрванди Тоҷикистон аст. Ӯ чӣ ба фақат барои овоз додани шумо дар кор мешавад, мерен, овоз мегирен, миен, барои ки конвертотон зиёд шавад, ва дар дигар ҳолат бечораро на дар маърака файрод мекунед, на дар худоӣ файрод мекунед, бимбира дар мурдаш намерен, хичун хичуна мебаранд, гур мекунанд, намерен дар мурдаш иштирок кунен ӯра. Агар ӯ бихеза, бига, ки ман лӯлӣ ҳастам, айдиронш чор авторитет бибуроя, ки бига, ки мо лӯлитаборо ҳастем, мо худмон раст ки ҳам хел аст, мо тогда худмон худмонро контроль мекунем, чақа нашен мода. Ӯро мебаранд, национальный розниц гуфта мекушанд, иғвоандоз и лӯлиёро ай мо ҷидо карда истодааст. Пас шумо худтон ҷидо кардаги чиз аст. Ма қалиғам, ма чӣ ба ҳақ надорам ба миллати худам нозидан ва гап задан? Ма тоҷикистониям, ман ҳеҷ вақт ватанма барои миллатам нозидан намефурӯшам, ку ватанма ӯ ватани ма аст, уҷа ӯ зодгоҳи ма аст. Чӣ қадар обрӯи ватани ма боло бошад, ҳамон қадар обрӯи ма ҳаст. Не ки гуфтан ҷои айб паси хеле боша, тоҷик гуфтанам ин национальный розница даровардиста. Ози ма тоҷик мегӯям. Дар ҳама ҷо, мебахшед, дар ҳама ҷо мегӯянд, ки тоҷикон ба пеш, тоҷикон зинда бошед, тоҷикон, тоҷикон, миллати тоҷик, забони тоҷик. Ҳамин не, тоҷикистониён дар Тоҷикистон ҳазору якта забон, як дар Бадахшон панҷта забон аст. Ҳамин хел дигар узбекҳо ҳастанд, дигар миллатҳо ҳастанд, лӯлиҳо ҳастанд, қалоқҳо ҳастанд, армяно пеш буданд, осетино буданд. Давлат бо ҳамин зинда аст. Барои чи фақат тоҷик, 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 тоҷикистониён гуфтан дар кор? Бале, барои ҳамон ман мегӯм, ки открыто мисол гирем, он коре ки карда истодан, як инсон аз миллати худаш фахридани ҷиноят боша, пас дигар худи ҳукумат ҳам ҷинояткор аст, ки бояд то дар паспорти тоҷик нанависӣ, ту дар ягон ҷо кор карда наметавонӣ. Пас худи ҳамон ҷиноят карда истодааст. Ва ҷавоби тану ҷавона ман мисол дар ҳамин наворо мегӯм, ки агар ки иштибоҳ карда боша, ҳеҷ гап надорад, инсон беиштибоҳ нест, ҳар як инсон иштибоҳ мекунад, аз он ҷумла Эмомалӣ Раҳмон. Худат 333 бор ба широи очата, ба широи қаймоқи момат, намедонам, ба ҷарғоти бобот қасам хӯрдӣ, не ки ҳичи нашид. Свет метам, ин метам, дигар метам, не ки то имрӯза ҳам қасамта шикаста омадӣ. Хай, гуфтааст, ҳичи гап надорад, гуфтааст. Ба як гуфтан гуфти ҳамун гапо ба як қавм, айдуруни як қавм як одам бига, ки бихеза, бига, худо нест, ӯ қавм ҳама кофир намешавад, ӯ худаш мешавад. Иштибоҳ иштибоҳи як ҷавон аст, бояд ира дуруст қабул кунӣ. Ҳеҷ чизе нест, ки барои як иштибоҳ ту ӯра қатъи Владимир Путин связь биброй. Ин як чизи калон шидаги аст. Барои як иштибоҳи як шаҳрванди оддӣ дута президентира решать кардагиам, Путин қатъи Эмомалӣ. Ин чоршанбера қазияш простой решать шидагӣ нест. Агар хел бигирем, ду ҳукумат решать кардагиан, барои за повышение скорость депортатсияш кардиям ва ӯ ҷабурдиян, депортатсия маҳкамаш кардиям. Ин ахмақӣ аст воқеан. Имрӯз гуноҳи ҳамаи ҳамин мардуме, ки дар Бадахшон Имрӯз ки имрӯз боз якчанд бачаи бадахшониро шикор карданд, бачаҳое ки аз ҳеҷ гуноҳе надоштанд, аз Турсия омадан, спортсмено ва ёро маҳкам карданд. Ҳамин давлате ки бар сари халқаш силоҳ бардорад, давлате ки ба халқаш диалог кардан натонад, давлате ки дили халқаша ёфтан натонаду бо зури силоҳ мехоҳад ки давлат, халқ на колени вай бошад, на ҳамаи халқу миллат, на ҳамаи халқу миллат метавонанд на колени шиштан. Ҳамаро метавонанд шиштан, мардуми кӯҳистона на колени шондан и бисёр мушкил аст. И бисёр мушкил аст, и аз менталитети мардум, на ин ки кӯҳистони ман Бадахшон дар назар, ҳамаи кӯҳистон. Имрӯз Паншер қатъи як толибое ки ҳамаи Бадахшона гирифтанд, чанд вилоят, чор вилоят, Паншер наметавонад, наметавонанд ё дар зону шинонда. Имрӯз мардуми Кавказ қатъи, умуман ин менталитети кӯҳистонӣ ҳама хел аст, на ин ки ман мегӯм дар Бадахшон, на ин ки дар як ҷой, ия ҳама хел аст. Бояд ки ҳамун мардум қатъи як ба маслиҳат давлат, ба маслиҳате ки набошад, бо зур қатъи идора кардани давлат намешавад. Майлаш, ба бадахшониё ҷои кор ташкил кунанд, ба бадахшониё роҳҳошона соз кунанд, ба бадахшониё ягон чӣ гӯянд, хотя бы айнами ҳозир интернетшон бошад, налогошона пас кунанд, зарплата бидиҳанд, дигар, дигар, дигар. Ки мегӯяд ба давлат? Давлат 100 сол ҳукумат кунад, 200 сол мекунад, ихтиёраш. Лекин қай вақт таҳқири як вилоят мешавад, таҳқири як халқият мешавад, таҳқиру паст задани як, баланд задани як минтақаву паст задани як минтақа пайдо мешавад. Имрӯз баромадҳои ҳамаи ҳамон роҳбарои чи дар телевизионҳои Бадахшон ҳар рӯз, шабу рӯз додаи информационный вайна рафта, ҳама медонед, ин ҳеҷ ба фоидаи ягон кас, то оне ки як диалог дар байни халқу давлат набошад. Мебахшед, аслан бисёр гапам зиёд. Ташаккур, бародари азиз. Не, и фикри назари шумо буд, шояд ки ҳамон як ана инсонмонанди ҳайвонсифате ки дар ҳукумат шиштагӣ аст, шояд е чизоро бишинанд, як камтарак таҳлил кунанд, бигӯянд, воқеан иштибоҳ аст, набояд мо барои воқеан мардуми, бигӯем, на танҳо Бадахшон, балки дигар минтақаҳо ҳамчун як спортсмен ё ки аз спортсментҳоро болельщик мекардагӣ, дӯст медоштагӣ, бигӯем ки састарана, мисол, Чоршанберам дӯст медоштанд, мисли Ҳабиба ки дунё дӯст медорад ва Чоршанберам дӯстдорош худаш буд, ки мисол мухлисош ё ки дигар спортсментора, мисол, Конор Макгрегорам ҳамин қадар чиам бошад, дӯстдори худша дорад, аз он ҷумла Чоршанбеам. Агар гарчанд ки ман Чоршанбера аз пештарам мешиносам, ки дар Душанбе, дар дуруни сеткаҳои Душанбе, бигӯем ки, яъне аввалин чизоша сар кардагӣ, сараш тирошидагӣ кал буд, аз ҳамон вақт, бигӯем ки, ман пайгирӣ мекардам ва то имрӯза ман бештар мухлисӣ мекардам ё ки бигӯем ки бештар эҳтиром мекардам аз дигар спортсментҳо. Сабабаш ки дигар спортсментҳо ҳамин победашам пешвои миллатам да бахшидам. Як спортсмен набояд подхалим бошад, спортсмен набояд лесак бошад, проблема сари аст. Яъне ки ҳамин характерша ки, бигӯем ки, ҳамун спортивный характер дошт худиш, агар ки соҳаи спорт дам боша, но характершам спортивный буд. Яъне ки ҳамин чизша ман дӯст медоштам ва нигоҳ мекардам. Ав яке мерава, мезана, байрақа мевардорад, сурати Эмомалира, ман пояс ман пешвои миллатам бахшидам, аввал Эмомалӣ Раҳмон, аввал пешво ҷаноби олӣ, баъд дигаро. Майтари инсонҳоро мегӯям, мусурка ҳастанд ё спортсмен нест хеле инсона. Гарчанд агар спортшам хуб бошад, спортсмен бояд характери спортсментиам дошта бошад, на ин ки худаш спортсмен, характераш лесак бошад. Ҳамин ҷиҳатҳо буд, бигем ки, умуман агар назар кунем. Барои ҳамон, бигем ки, ман камкам тамошо мекардам ва болельщикиам мекардам састарана, аммо як хел рафторое ки дошт, ки мадам маъқул набуд. Мисол гирем, намешавад дигар як инсон ҳама дӯст бидора ё ки як инсон ҳама тарафша дӯст дошта намешавад. Марам, мисол, баъзе характером аст, ки, мисол, баъзе инсонҳо дӯст намедоранд ӯ характера. Но аммо барое ки мисол ҳақиқата мебурам, мегум, шояд баъзе инсонҳо бо дӯст доранд и тарафа. Гарчанд ки агар ман Чоршанбера мисол як тарафи характери спортивный ва бигем ки лесак набудан, мисол як ҳам спортсмен буданша дӯст медоштам ва баъзе қилиқоша дӯст намедоштам. Баъзе қилиқош чересчур мегзарон, мерафт, ранги як кӯдак ворӣ мекард, мерафт, да, як беақл ворӣ мекард. Баъзе тарафша ман дӯст намедоштам. Не ки ӯ маънои ӯро надорад, ки як инсона баъзе характерша ту қабул надорӣ, ӯ инсона куллан қабул надорӣ. Барои ҳамун талаб мекунем аз ҳукумати Раҳмонов, ки бигем ки ин спортсмен аст ва оянда боз чандин ҷо байрақи Тоҷикистон мебардорад. Набояд мо ино дар соҳаи спорт нишон чизи парчамбардори Тоҷикистон ҳастанд. Ҳамаи ёро ман барои чӣ гуфтам, ки мисол хурӯзкушию мирғпарварӣ накунем Тоҷикистона, ки ҳам фақат мирғе ки ба шумо даромад биёрад, тухм кунад, ва хурӯзош ки даромад намеёрад, дигар садош баланда, акрачкаш накунем. Барои мо аз ҳукумат мо талаб дорем, ки чиза, яъне ки ба анҷом бирасонен, дар айни ҳол ҷавобш битед. Миллати худша гуфтан ё ки фахр кардан аз миллати худаш и ягон чӣ надорад, ягон ҷои ҷиноят нест. Агар и ҷиноят боша, аввалин ҷинояткор шумо ҳастен. Дар тамоми ҷо тоҷик, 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 Тоҷикистон ба пеш, тоҷик ба пеш, тоҷико ба пеш. Пас и ҷиноят аввалин хитон карда истод. Ман қалиғам, ман ҳақ дорам миллати худма, қавми худма контрол кунам, болошонда ман раҳбар бишам ё ки як одами дигарро биёрам, раҳбар бимонам, ӯро подчиняться кунем ва менталитети худма гум накунам. Ман баъзе мо ҳамаи чимона гум кардем, рафтем. Мо ҳам ба рости худмон як менталитет дорем, мо ҳам ба рости худмон як хӯрок дорем, мо ҳам ба рости худмон як, намедонам, як чӣ мегӯянд, як праздник доштем, не ки ҳамёра ҳамаш нобуд шид, рафт, хотире ки шумо хафа нашен гуфта ку худмона нобуд кардем мо. Ки мо ҳаққа дорем ку ба маданияти худмон бифахрем. О хотире ки ислом хафа нашава, мусулмонӣ омад, ӯ хафа нашаванд гуфта, мо ҳамаи ҳамо чизои анъанаи қадимамон гузаштем, гуфтем ҳам тамом, дутами ида қабул дорем, иди Қурбон, иди Рамазона қабул дорем, дигари анъанамона худмон бурдем, гур кардем ба дасти худмон. Ид омаден, майли, и анъанамона гур кардем. Урус омад, и анъанамона. Мо ҳам ҳақ дорем ку анъанамона ақаллан сохранить кунем ё ки бигем, ки ман қалиғам. Фахр кардани худам ба миллати худам, ман ба шири модари худам фахр кардан да ҳақ надорам, оне ки ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам? Инаи иштибоҳҳо ҳаст, бояд мо пеш инаи иштибоҳҳоро бигирем. Барои ҳамун Чоршанбе ин чиз аз ин тараф ягон гуноҳ нест. Ман талаб мекунам, ки озод карда шавад. Ба ҳар ҳол, ҳар гие ки хӯрден, хӯрден, не ки озод кунену ҷавона. Ва агар имкон боша, ҳамин хел мардора бояд як зали калон ташкил карда дар Тоҷикистон, балки ҳамчун ба ҳайси як мураббӣ ва спорт, дар соҳаи спорт баръакс монем, ки ҷавонора ҷалб куна, ҷавонои талант дора, нараванд мардикор нашаванду спортсмен шаванд, нараванд артист нашаванд. Дар пеши унаво як канали дигаам аст, Наимҷон Сайдалӣ, нараванд артист нашаванд, раванд спортсмен шаванд ҳадди ақал. Бибинед, Ҳабиб Нурмагомедов задааст, ҳозир дунё минтақаи ӯро мешиносад, дунё туризм омада истодааст барои ҷои Ҳабиб Нурмагомедова дидан, дунё туризм омада истад. Медонед, чӣ қадар уже развиваться шидаги аст комплекси туризм, барое ки Ҳабиб аз уҷо аст, яъне ки ҷои машқ кардани Ҳабиба, хонаҳои Ҳабиб ёра, кӯчаҳора, кӯҳора барои тамошо кардан. Имрӯз намун саҳма як Ҳабиб гузошт, намуҷа 20-та, 30-та президенту депутат омад, ин кора карда натавонист, ки дунёро ҷалб кунад тарафи ҳамун, бигем, минтақа, ки турист биёяд. Лекин як Ҳабиб баромадан дунёро имрӯз ҷалб кардааст. Имрӯз ҳам қадар развитие шида истодааст туризм, ки ё илоҳи тоба, чӣ ба мо наметавонем, ки имрӯз ҷавононро ҷамъ кунем, бимонем, клуб Бадахшан монем? Чӣ кор кардааст? Ма оянда агар дар дастам бираса ку мошин мебирорам, заводи мошина меорам, Бадахшон мемонам номша. Чӣ кор кардааст? Ин проблема аст. Ё ки як киностудия ҳуй мекунам, номша ку Бадахшон мемонам, Бадахшон продакшн мемонам. Чӣ кор кардааст? Ин ҷиноят аст. Дуюмин баландтарин кӯҳи ҷаҳон аст Бадахшон. Шумо ин бренда истифода бурда натонистестен. Соф нами қишқоро дар ҳамуҷа шиштагӣ ҳастем. Дар вақташ холодильник Памир буд, дар вақташ бигем ки ҳатто ки бисёр технико бигем ки Памир мезадан, Россия бренди ҳами Памир хати мебировард. Имрӯз чӣ ба мо, имрӯз чӣ ба дар Афғонистон мотоциклҳои Памир ҳастанд. Афғонистон, Покистон, Ҳиндустон Памир мотоциклҳо ҳастанд. Просто бренд аст, ягон чиз дигар нест. Вай чӣ ба мо имрӯз наметонем? Имрӯз чӣ ба мо наметонем? Барое ки як ҳукумати тупой дорем, ки мо туризм развиваться карда метонем, дар тобистон барои туристҳоро барф дода метонем, ягон проблема надорад, параплано карда метонем. Имрӯз бисёр чизе аст, ки ова биброр, просто Бадахшон бинавис дар танаш. Нами ов аст, намира номша Тембак навиштагӣ аст. Ки ҷӯши диҷа намира номша Тембак навиштагӣ аст. Чанд намуд смак кардагӣ ҳастанд да, вкус тарбузай, натари бигем ки ананасай, кокосай, ҳамаи намуд астаи. Чӣ ба мо наметонем як та об биброрем, Тембак не, Бадахшон бизанемаш, бигем ки биброрем? Чӣ ба мо як чизи дигар намеброрем, ки Бадахшони худмонро реклама кунем? Ин ҳамиҷа як кӯҳ доранд дар ҳами Полша, кӯҳи ӯ қадар баланд нест, байни Украинаву байни ҳамин сарҳад аст ҳамиҷа. Татра меган и кӯҳа, Татра. Ӯ қадар кӯҳ нест, баланд нест, лес дора, ӯ қадар баланд нест, кӯҳи сахт баланд нест, ранг кӯҳи мо буд. Ҳамаи чи ку, то пива, то ов, ҳамаи чи ба номи бренди Татра задагӣ бировардагӣ аст. Имрӯз чӣ ба мо наметонем, ки Бадахшонмона реклама кунем? Чӣ ба имрӯз мо наметонем ба номи як кӯҳе, ки дуюмин дар ҷаҳон аст, мо бигирем, ба ӯ бренд бигем, ки биброрем, намедонам, холодильник биброрем, мошин биброрем, ов биброрем, намедонам, арақ биброрем, пива биброрем, сигарет биброрем? Бит сигарет Памир вақт шуда. Чӣ ба мо наметонем ин бренда биброрем, ҷаҳонда бифурӯшем, таъмин кунем? Инаи проблемо аст, бародар, инаи проблемо дард мекунад. Ва ҳамаро номша киштан дар тамоми ҷо. Ма данғарагием гуфтан ку ҷиноят нест, ма данғараем гуфтан и ҷиноят нест. Тамоми шера гирифтан, таҷовуз кардан, номи пешво Эмомалӣ хуш кардан, намедонам, то ҳамун мардуми Бадахшонам, ҳамун шоҳи мо омаде, подшоҳи мо омад, ҳамирам гирифтан, Эмомалӣ мо омад, ҳам перевод кард. Ягон суруди дар Тоҷикистон намонд, ки ӯра перевод карда, номи Эмомалиро дохил накарда бошад. Тамоми фарҳанга таҷовуз кардан и 100%-ай, барои ки уҷа номи Эмомалӣ рафта истодааст, пешво аст. Дар Тоҷикистон дигар суруди ошиқӣ намонда, суруди ишқ, суруди ватан, ҳеҷ чиз нест. Фақат пешвои ман, пешвои ман, ҷони ман, азизи ман, шоҳи ман, дунёи ман, сайёра, ситораи ори ман. Дигар суруд намонд дар Тоҷикистон. Ин ҷиноят нест, Эмомалӣ Раҳмон? Чӣ ба як одам дар васфи ту ин қадар чиз мешавад, ҷиноят набудааст? Як одам мегӯяд: ман бадахшонам, ман памирцам, ин ҷиноят бошад. Помир ин замини Тоҷикистон аст, яъне дар ҳаяти Тоҷикистон аст. Наоборот, ту бояд фахр кунӣ, ки як одам на Помира реклама карда истодааст дар тамоми дунё. Ман мегӯям: ман кулобием. Чӣ кор кардааст? Ин ҷиноят аст. Як одам мегӯяд: ман суғдием. Ин ҷиноят нест. Инам хеле чизо аст, бародар. Ташаккур барои фикру назари шумо, ки хоб, Раҳматҷон, ба шумо тавфиқ мехоҳам. Саломат бошед. Саломат бошед, Худо нигаҳбони шумо бошад. Инами аст, дӯстои азизам, хатогиҳое бигӯем, ки ин ҳукумат ва хатогии мардум сари аст. Хатогии сари мардум намехоҳанд пешравиро. Ҷанг боша, як суҳбати маданият дошта боша, як сурати суҳбати мантиқ боша, Намехоҳанд ӯро дидан. Ҳамин разбор боша, вағ вағ боша, кунҷумбонӣ боша. Ҳамин ҷамол якта чиз аст. Мегӯянд ки мо бояд озмамро пайдо кунем, шумо нишон бидам. Ба худо ман баъд аз дидани ҳамин гӯем навор баъди дидани ҳамин навор ман овозша аввал бикушам. Ман баъд аз дидани ҳамин навор ку ман гуфтам во танумуда ки ҷоем да дар кадом давлат мо қарор дорем, дар кадом аҳвол қарор дорем. Ман вроде бы амро поделить карда будам. Барои ман хеле муҳим буд ҳамин чиз. Ман дар Фейсбук мо поделить кардам ки амро то ки шумо да нишон будам. Як ҷои дига дам хеле равон кардагӣ будам. Хулас нест. Як духтаракай суруд хондестай. Ҳама мардои тоҷик қатиш омада дар пеши шиками ҳам селфи кардестай. Ура съёмка мекунад, бо хича съёмка мекунад. Хета мардаки канса кансо. Рақс, бозӣ мешава и чиз. Ҳаст, бе и чиз нест намегем. Тамоми дунёда ҳаст. Тамоми ҳамин запретни гуфти ҳамун гапо ҷое ки ҳамун имрӯза толиб мегӯй ку дар хона медроянд кайф сафоша мекунад. Мард мекунад ин кора. Ягон религия пеши ира гирифта наметавонад. Як та инсоне ки мега ман намекунам, ҳамаам дурӯғ мега, бу медрояд алоҳидагӣ намекунад. Рақс бозида, ҳамин суруд гӯш кардан мегум, да ҳамин чиза ман дар назар дорам. Барои ҳамо яке бояд ҷо дошта бошад. Набояд ин чиза бигирӣ дар интернет, дар дигар ҷо. Ин чиз айб аст. Бояд пеши раҳша бигирӣ. Мо ба ҳар ҳол як менталитети тоҷикӣ дорем. Барои чӣ ман ира мегум? Барои ки ҷураи арабам дид, хаки ё хичон ба аймода батарана Тоҷикистон навиштагӣ буда, англисӣ қатӣ буд. Гӯи Тоҷикистон ай гуфтам, ҳо, гуфт ки бисёр безеб будааст. Ман гуфтам ай шумо аймода бу безеб, ай гуфтам ҳамин кунҷумонӣ ай шумо омадагӣ аймода. Ана дигар дӯстои азиз, худо нигаҳбони ҳар як таймову шумо боша, ҳамин хатӣ бигем. Ана бо ду бор дига ҳам хеле обши суҳбат мекунем, худо хоҳад ду барнома, баъд аз ӯ дигар бигем ин барнома ба поён мерасад. Ҳамватанои азизам, фақат гуфтам ку салом Тоҷикистон, яъне ба ном, ба ҳамин ном салом Тоҷикистон. Ман фақат фикр назари худма мегум, шумо метавонед дар коммент фикр назартонро бинависед. Як моҳда як бор мо шумо метавонем суҳбат кунем, барое ки хеле дигар суҳбатҳо беқадр мешава мераванд. Ҳар рӯз бадан мебахшед, ҳамин духтар барои чӣ беқадр шид? Барои бисёр шид. Агар ками намешид, агар бисёр зангирӣ чаро беқадр шид дар Тоҷикистон? Барои ки пеши диагностика да духтар бисёр шид, барои ҳам зан қадрш гум шид. Агар ки мо ҳам хоҳем ки қадри худмонро дар пеши шумо гум накунем, пас набояд ҳар рӯз ҳамон утукам гирён кунем, ай пештон мо бубуроем, на бигем ки намедонам телевизорам гирён кунем, ай пештон мо бубуроем. Яъне ин чиз каме нохубтар эҳсос шид барои ман шахсан. Ман тасмим гирифтем ки як моҳда як бор гап мезанем, аммо 20 минут, ним соат, 15 минут гӯем ки ман дар ҳар ин ё ки дигар масъалаҳо фикри назар ман гуфта айнан дар ҳамин канал, канали Ходими Халқ мегузорам. Боқӣ худо нигаҳбони ҳар яктатон бошад. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед.